ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. нашри муфассали барномаи ахборро бо муҳимтарин рӯйдодҳо манзури шумо мегардонем. имрӯз дар барнома душанбе гранд-слам 2024 се медали ҷудочиёни тоҷик дар рӯзи якуми мусобиқаи байналмилалӣ. намоишгоҳи байналмилалии универсалии тоҷикистон 2024 муаррифии молу маҳсулоти 7 давлати дунё дар шаҳри душанбе. бо ташаббуси тоҷикистон рӯзи байналмилалии морхӯр ё бузи пармашох дар саросари ҷаҳон муайян шуд. ҳолати воқеии муассисаҳои соҳаи маориф ва сифати таълим, иншооти нотамом дар шаҳри ҳисор. омодагӣ ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва фароҳамсозии заминаҳо барои рушди дучанд. равнақи корҳои соилмустаҳкамкунӣ ва пешгирии хавфи офатҳои табиӣ. мутахассисон боридани боронҳои пуршиддатро пешгӯӣ мекунанд. самараи меҳнати деҳқон ва афзоиши истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ. امروز صحبت تلفنی اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمون با پرزیدنت فدراسیای روسیه محترم ولادیمیر پوتین برگزار گردید. در رفت صحبت مسئله‌های مبرم همکاری دوجانبه تاجیکستان و روسیه مورد بررسی قرار گرفت. در این زمینه مسائل همکاری در ساحه مهاجرت کاری به طور مفصل محاکمه گردید. موافقه حاصل شد که با اداره‌های ساحوی جانب‌ها عاید به بیشتر فعال گردانیدن کار در این سمت دستورهای دخلدار داده شوند. سران دو دولت همچنین هماهنگی نزدیکی ساختارهای حفظ حقوق و خدمات مخصوص را جهت مبارزه با تروریسم، اکستریمیسم و ظهورات جنایتکاری متشکل فراملی و همزمان مهم بودن تقویت منبع همکاری آنها تاکید کردند. پرزیدنت ها اینچنین عاید به مسائل علاهیده روزنامه بین المللی و منطقوی تبادل افکار انجام دادند. جانب ها در برابر این جدول ملاقات های نزدیک دو جانبه را هماهنگ نمودند. پرزیدنت فدراسیای روسیه محترم ولادیمیر پوتین از پیشوای ملت دعوت کردند تا در واخور غیررسمی سران کشورهای اتحاد دولت‌های مستقل و چهاربینی ها به مناسبت روز غلبه که در شهر مسکو برگزار خواهد شد اشتراک نمایند. хадамоти матбуоти президенти федератсияи русия аз натиҷаи ин суҳбати сарони ду давлат чунин хабар медиҳад. масъалаҳои ширкати муштарак дар чорабиниҳои тантанавӣ бахшида ба рӯзи ғалаба дар шаҳри москва ки эмомалӣ раҳмон ба он даъват шуданд баррасӣ шуд. дар фазои корӣ ва созанда доир ба баъзе мавзӯъҳои кунунии дуҷониба аз ҷумла ҳамкорӣ дар мубориза бо таҳдиди террористӣ инчунин дар соҳаи муҳоҷират табодули афкор сурат гирифт. дар ин замина тавофуқ ҳосил шуд ки механизмҳои ҳамкории байни вазорату идораҳои дахлдор такмил дода шаванд. ҳамчунин изҳори итминон карда шуд ки талошҳои ахири нерӯҳои муайян барои ба таври сунъӣ шиддатнок намудани вазъ дар атрофи муҳоҷирони корӣ ба русия аз ҷумла аз тоҷикистон воридшаванда якҷоя пешгирӣ карда мешавад ва онҳо наметавонанд муносибатҳои бародаронаи бо вақт санҷидашудаи мардумони ду кишварро халалдор намоянд. برنامه اخبار ادامه می‌دهیم. امروز در پایتخت جمهوری تاجیکستان شهر دوشنبه در قصر تنیس و مجمع ورزش‌های آبی مسابقه بین‌المللی جودو دوشنبه گرندسلم 2024 آغاز گردید. در این مسابقه با نفوذ بین‌المللی ورزشکاران از 72 کشور جهان اشتراک دارند. جمهوری تاجیکستان را در مسابقه بین‌المللی جودو دوشنبه گرندسلم 2024 37 نفر ورزشکار معرفی می‌کنند. ман мураббии дастаи мунтахаби Корея мебошам. сарҷамъ шудани варзишгарони ҷаҳонӣ дар мусобиқаи мазкур ва дастгирӣ бо шӯру шавқи мухлисон албатта эҳсоси ҳар як иштирокчиро баланд мебардорад ва дастаи мо низ бо умеду боварӣ баромад карда маҳорати худро нишон медиҳанд. аз лаҳзаи ташриф то ба ҳол чанде аз гӯшаҳои шаҳри Душанберо ҳам дидан кардем ва таассуроти хеле хубе ҳам гирифтем. Афаеле Тониоло ҳастам, мураббии дастаи мунтахаби ҷудои Италия. ин бори дуввум аст ки меҳмони Тоҷикистон мешавам, зеро дар мусобиқаи Гран-при Душанбе низ ташриф оварда будам. дастаи ҷудочиёни Италия иборат аз 11 варзишгари касбӣ иштирокчии Гранд-слам 2024 мебошанд. дастгирӣ ва истиқболи самимии мардуми тоҷик аз ин мусобиқа фазои баргузории онро боз ҳам ҷолибтару хотирмонтар мегардонад. душанбе шаҳри зебост ва Тоҷикистон сарзамини таърихӣ ва ин гӯшаҳои таърихиро бо тамоми зебоиҳояш ҳадиақал як бор ҳам ҳар шахс бояд дидан кунад.
дар ҳақиқат шоҳиди муҳорибаҳои хеле ҳам ҷолиб шуда истодаем. Чандин чеҳраҳои нави ҷудо дар ин ҷо интихоб хоҳанд шуд. Ман соли гузашта дар мусобиқаи Гран-при иштирок доштам ва мусобиқаи Гранд-слам бошад бо сатҳи баргузорӣ, истиқболи дигаргуна, мақоми баландтар доштанаш ва рақобатҳои ҷолибаш албатта ба кас эҳсоси дигар мебахшад. Дар воқеъ пойтахти Тоҷикистон ҳам шаҳри писандида нест. ин толори муҳташами қасри теннис ва маҷмӯаи варзиши обии Душанбе мебошад ки мизбони бонуфузтарин мусобиқаи ҷаҳонӣ қабл аз баргузории бозиҳои Олимпии Париж 2024 Гранд-слам Душанбе 2024 интихоб шудааст. дар ин мусобиқаи бонуфузи байналмилалӣ варзишгарони 72 давлат шуданд ва миёни ҳам рақобат мекунанд. баргузории ин мусобиқаи бонуфузи ҷаҳонӣ шаҳодати дастгириву таваҷҷӯҳи ҳамешагӣ раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ нисбат ба рушди соҳаи варзиш мебошад ва маҳз бо иқдомҳои созандаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон давоми чанд соли охир пойтахти кишвари азизи мо шаҳри дилораи Душанбе мизбони бонуфузтарин мусобиқаҳои ҷаҳонӣ интихоб мешавад ва маъруфтарин чеҳраҳои варзиш ба Тоҷикистон ташриф меоранд ва дар майдони Душанбе миёни ҳам рақобат менамоянд. соли 2023 дар ҳамин майдон Гран-при Душанбе 2023 доир шуда буд ки дар он варзишгарони бо маҳорати тоҷик ба гирифтани 7 медал мушарраф гардида буданд ва имсол низ бовар аст ки дар Душанбе Гранд-слам 2024 варзишгарони тоҷик ки бо теъдоди 37 нафар иштирок менамоянд аз худ маҳорати баланди касбӣ нишон дода дар ин мусобиқаи бонуфузи ҷаҳонӣ низ бо маҳорати баланди касбии худ шарафи миллату давлати худро ҳимоя менамоянд ва медалҳои нав ба хазинаи варзишии мамлакат ворид мекунанд. мусобиқаи бошукӯҳи байналмилалии Душанбе Гранд-слам 2024 ки бори нахуст дар Тоҷикистони соҳиб истиқлол баргузор мегардад, ҷолибу хотирмон оғоз гардид. толори муҳташами қасри теннис ва маҷмӯаи варзиши обии Душанбе ҷавобгӯ ба талаботи гузарондани мусобиқаҳои ҷаҳонӣ аст. барои иштирок дар Душанбе Гранд-слам 2024 маъруфтарин чеҳраҳои ҷудои ҷаҳон аз 5 қитъаи олам ташриф оварда дар майдони Душанбе байни ҳам рақобат мекунанд. ҷумҳурии Тоҷикистонро дар ин мусобиқаи бонуфузи байналмилалӣ 37 варзишгар намояндагӣ мекунанд. дар байни дигар варзишгарон дар рӯзи аввали Душанбе Гранд-слам 2024 варзишгарони тоҷик пешдаст буданд ва бо маҳорати баланди варзишии худ тамоми мухлисонро ба ҳайрат оварданд. намояндагони дастаҳои хориҷӣ низ барои иштирок дар ин мусобиқаи бонуфузи байналмилалӣ ки бузургтарин мусобиқа қабл аз баргузории бозиҳои Олимпии Париж 2024 ба ҳисоб меравад, омодагии ҷиддӣ дида рақобатҳои ҷолиб анҷом доданд. дурахши тобноки ҷудочиёни тоҷик дар Душанбе Гранд-слам ҳама мухлисонро хушнуд намуд. аз ҷумла Обид Ҷебов, Муҳаммад Солеҳ Қувватов, Мулло Раҷаб Халифаев ва Ҳақдод Гулов дар рӯзи аввал маҳорати баланди варзишӣ нишон дода бо талоши ҳамешагӣ барои пирӯзӣ шарафи миллату давлати худро ҳимоя намуданд. варзишгари маъруфи тоҷик Муҳаммад Солеҳ Қувватов дар мусобиқаи байналмилалии Душанбе Гранд-слам 2024 ба гирифтани медали тилло мушарраф гардид. дар даври ниҳоии ин мусобиқаи бонуфузи байналмилалӣ Муҳаммад Солеҳ Қувватов бар варзишгар аз Қазоқистон Макжан Шамшадин пирӯз шуд ва ба ифтихори ин ғолибияти ӯ суруди миллии Тоҷикистон садо дода парчами давлатии Тоҷикистон баланд бардошта шуд. ما ورزشکاران رو قدر دستگیر میکنن که ما صدای جای اول باشیم. ما آمادگیمون رو با سرمربیمون خوب برده هستیم که امیدواریم که در المپیاد صدای جای نمایان بگیریم. این یک مدال بزرگترین مدال حساب می‌خورد که روز اول کشود امون راه کشود و طلا کشود. ما همه مهنت و از پگاه تو بگه مهنت اونان که برای راه پاریژ در سطح عالی گشتین گرفتن.
варзишгари дигари тоҷик Муллораҷаб Халифаев ба рақиби худ аз Узбекистон дар даври мубориза барои нишони биринҷӣ пирӯз омад ва ҷои сеюмро соҳиб гардид. Дар вазни 66 килограмм ҳамчунин Обид Ҷебов аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Сердар Раҳимов аз Туркманистон дар даври ниҳоии мусобиқа вориди майдон шуданд. Паҳлавони тоҷик Обид Ҷебов бо як иштибоҳ аз рақиби худ мағлуб шуда ба гирифтани медали нуқраи Душанбе Гранд-слам 2024 мушарраф гардид. дар ҳошияи сиёсати варзишпараваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон бори нахуст дар шаҳри Душанбе бо ташаббус ва дастгирии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ мусобиқаи байналмилалии Гранд-слам баргузор гардида истодааст. 389 нафар варзишгарони асил дар мусобиқаи мазкур ширкат варзида истоданд, аз ҷумла дар баробари варзишгарони хориҷӣ ҷавонони варзишгарони мо низ бо теъдоди 37 нафар дар ин рақобатҳо ширкат меварзанд. Албатта мо боварии комил дорем ки варзишгарони асили мо, ҷавонони нерӯманди мо дар ин мусобиқаҳо ширкати фаъолона карда бо қувваозмоии намунавии худ соҳиби ҷойҳои намоён гардида парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ боз ҳам баланд мебардоранд. ибтидо аз будубош ва омодагиҳо ҷиҳати баргузории Душанбе Гранд-слам 2024 дар пойтахти Тоҷикистони соҳиби истиқлол дар сатҳи баланд роҳандозӣ шуда буд. Дар рӯзи якуми мусобиқа варзишгарон аз рӯи 5 вазн 48 килограмм, 52 килограмм, 57 килограмм байни бонувон, инчунин 60 килограмм ва 66 килограмм байни мардон қувва озмуда беҳтаринҳо ба даври ниҳоӣ роҳ ёфтанд. Аз Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин рӯз 14 ҷудочӣ иштирок намуданд. Good morning. I'm Andrei Fonseil. I'm the manager for safety and security. дуруд, ман Андрей Фонсевел, менеҷер оид ба бехатарӣ ва амният дар Федератсияи байналмилалии ҷудо ва вобаста ба салоҳияти худ аз аввалин лаҳзаҳое ки мушоҳида намудам, ҳам аз лиҳози бехатарӣ, тозагӣ, шароити баргузорӣ ва умуман аз ҳама лиҳоз барои тамоми иштирокчиён омодагиҳои сатҳи баланд дида шудааст. На танҳо дар ин иншооти варзишӣ, балки омодагиҳои баланди ҳамаҷониба аз фазои шаҳр низ маълум аст. In good order. В Душанбе я был 40 лет назад, это времена еще были советские. Ну, честно сказать, настолько изменения хорошие, что город практически как европейский, современный, ухоженный, зеленый, чистый. И люди такие приветливые, добрые. И, честно сказать, я много езжу, меня это поразило. Поразило, потому что настолько уровень расположения. В советское время, когда мы были, вы знаете же, все страны типичные. Стандарт, строительство, микрорайоны, дома. А сейчас очень-очень я был поражен. Практически вот из 15 республик Душанбе один из тех, который на 80-90% изменился в лучшую сторону. Что касается Гранд-слама, это является предпоследним у нас, предолимпийский старт, поэтому было очень важно приехать и выступить. И в плане организации я посмотрел, как приветствовали вот, нас, было очень приятно. И видно, что люди, народ любит дзюдо. Вот посмотрите, здесь 10:30 утра, зал полный, такое редко где бывает. Меня зовут Георгий Бадардишвили. Очень понравилась организация, атмосфера очень хорошая, большая. Ну, желаю всего хорошего и удачи всех спортсменов. Я видел очень подготовленные соревнования, организация очень хорошая, народу очень много. И думаю, все пройдет хорошо. роҳандозии чунин мусобиқаи бонуфузи ҷаҳонӣ дар пойтахти Тоҷикистон самараи тадбирандешиҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ нисбат ба рушди соҳаи варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ буда барои пирӯзиҳои пайдарпари варзишгарони тоҷик дар мусобиқаҳои байналмилалӣ замина мегузорад. Маблағи умумии ҷоизаҳои молии мусобиқа 154 000 евроро ташкил медиҳад. ғолибон дар ҳар вазн 7 вазн
байни мардон ва 7 вазн байни занон бо 5000 евро, барандагони медали нуқра бо 3000 евро ва соҳибони медали биринҷӣ бо 1500 евро сарфароз мегарданд. Мусобиқа аз рӯи дигар вазнҳо то 5 май идома меёбад. варзишгарони мамлакат чура солҳои аввали соҳиби истиқлолӣ таҳти ғамхӯрӣ ва дастгирии ҳамешагии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба дастовардҳои беназир ноил мегарданд. Имрӯз варзишгарони кишвар дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ бо ғолибияти худ парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд мебардоранд, ки ба ифтихори пирӯзии онҳо суруди миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар сатҳи ҷаҳонӣ садо медиҳад. ҳоло суҳбати тахассусӣ Дилбари Наҷмиддин бо варзишгар Шерои Комрон пешниҳод мешавад. марҳамат. ташаккур. ҷавонони мо дар даврони соҳиби истиқлолӣ бо истифода аз имконият ва шароитҳои фароҳам овардашуда дар ҳар самти муваффақиятро ба даст меоранд. варзишгарон бошанд бо истифода аз ин имкониятҳо парчами ватани хешро баланд мебардоранд. ҳамсуҳбати мо ҳастанд варзишгар Шерои Комрон. дар намуди варзиши теннис машғул ҳастед ва солҳост ки ин намуди варзишро интихоб намудед. чун ба ҳамагон маълум аст ки варзиши теннис низ чун дигар намудҳои варзиш аз шахс чусту чолокиро талаб мекунад. чанд сухан атрофи ин намуди варзиш мегуфтед? ман теннисро интихоб намудам аз сини 8-солагиам ва дар теннис ман аллакай 10 сол машқ карда истодам, иштирок намудам дар ҳар мусобиқаҳои байналмилалӣ, ҷумҳуриявӣ, ноҳиявӣ. мехостам гуфтам ки теннис ин яке аз варзишҳои аҷоиб мебошад. варзиш ин гарави саломатии одам аст. вақте ки ҳар як шахс як намуди варзишро интихоб мекунад, агар аз як ҷиҳат саломатии хешро беҳбуд бахшад, омили дигараш он аст ки ӯ парчами давлати хешро баланд мебардорад. варзиши теннис ин барои инсон яъне саломатии хуб мерасонад ва теннис варзиши хеле ҷолиб аст ва теннисро ман чиба интихоб кардам ки ин намуди варзиш ба ман хеле маъқул аст. муддати 10 сол ман намехостам ин варзишро иваз намоям. хуб, албатта имрӯз имкониятҳо дар саросари мамлакати мо барои машғул шудан ба дилхоҳ намуди варзиш хело ҳам хуб фароҳам оварда шудааст. махсусан хело ҳам майдонҳои варзишӣ хуб фароҳам оварда шудааст ки онҷо шумо бе ягон душворӣ албатта метавонед ки ба ин намуди варзиш машғул шавед. дар бораи ҳамун мусобиқаҳои варзишие ки дар ҷумҳурӣ доир гардид ва шумо онҷо ғолибият ба даст овардед, чанд сухан мегуфтед? ман дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ иштирок намудам. яке аз онҳо мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба теннис ҷоми раиси шаҳр дар шаҳри Душанбе ва мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба теннис дар шаҳри Хуҷанд. дар ин ҷумҳуриявӣ ман сазовори ҷои аввал гардидам ва соҳиби ҷои ифтихорӣ гардидам. вақте ки шумо ғолибиятро ба даст овардед дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ, албатта боз ҳам завқи шумо, шавқи шумо ба он равона гардид ки зиёдтар тамрин намоед. дар бораи тамринҳои пайвастаи хеш инҷо сухан мегуфтед ки барои дарёфт намудан ва иштирок намудан дар мусобиқаҳои байналмилалӣ. ман хеле мехостам парчами давлати худамро баланд бардорам ва дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок намудам ва дар соли 2023 моҳи декабр дар давлати Малайзия шаҳри Пенанг ҷои сазовори ҷои дуюм гардидам ва парчами миллати худамро бардоштам. чӣ гуна эҳсосот аст вақте ки шумо парчам мебардоред? чӣ эҳсосот аст? вақте ки ман сазовори ҷои дуюм гаштам ва парчами давлати худамро бардоштам, ман хеле ифтихор намудам ки ҷавонони амин миллати Тоҷикистон мебошам ва парчами худамро мебардорам ва ман мехостам ки суруди миллӣ яъне садо намояд дар дигар давлатҳо. рӯзҳо чӣ омодагиҳо аст? ман хеле зиёд машқ карда истодам ва ман мехоҳам боз дар оянда дар мусобиқаҳои байналмилалии ҷумҳуриявӣ иштирок намуда сазовори ҷойҳои якум гардам ва ҷойҳои ифтихорӣ парчами давлати худамро баланд бардорам. ба ҷавондухтарон чӣ гуфта метавонед дар ин лаҳзаҳо? имрӯз барои мо писарон ва духтарон хеле имкониятҳои хуб дода шудааст ва мехостам ташаккури зиёд
намоям ба муҳтарам президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳр ки ба мо хеле имконият медиҳанд ки мо хеле дар ин варзиш дар ҳамаи варзишҳо машқ кунем, зиёд машқ кунем ва парчами давлати худамро баланд бардорем. дар баробари ба варзиш машғул шудан ҳамзамон донишҷӯ ҳастед. Каме дар ин бора суҳбат мекардем. Ман донишҷӯи курси якум дар донишгоҳи технологӣ, факултети зеҳни сунъӣ ва технологияи иттилоотӣ мебошам. Ман ҳоло интеллекти сунъиро омӯхта истодам ва мехостам ман барои ривоҷ додани технологияи иттилоотӣ ва интеллекти сунъӣ ба давлати худам хизмат кунам. Ман ҳамзамон дар озмуни илмфурӯғи маърифат иштирок намуда сазовори ҷои дуюм гардидам соли 2021. дар пеш боз ҳам мусобиқаҳои зиёд аст ва албатта тамоми мақсад ва талоши шумо барои ширкат варзидан боз ҳам дар мусобиқаҳои арсаи ҷаҳонӣ аст. Ман мехостам дар оянда дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок намудам ва яъне аз тарафи илм ё варзиш дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ҷумҳуриявӣ иштирок намуда ҷойҳои аввал, ҷойҳои ифтихориро сазовор кардам. Ташаккур мегӯем барои шумо барои суҳбат ва ёдовар мешавем ки ҳамсуҳбати мо буданд варзишгар дар намуди теннис Шерой Комрон. ҳамкорон барномаи ахбори идома медиҳем. Дар маркази экспои шаҳри Душанбе намоишгоҳи байналмилалии универсалии Тоҷикистон 2024 оғоз гардид ки дар он намояндагони бахши соҳибкорию сармоягузории 7 кишвари дунё ва беш аз 60 ширкати хизматрасонию истеҳсолӣ иштирок намуда молу маҳсулоти худро муаррифӣ карданд. Тафсилоти бештар дар гузориши Зоиршоҳи Тағоимурод. дар пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе нуҳумин намоишгоҳи сатҳи байналмилалӣ оғоз гардид. Маротибаи аввал дар чунин сатҳ соли 2016 доир гардида буд ва ҳамасола на танҳо шукӯҳи ин чорабинӣ, балки теъдоди иштирокдорон зиёд ва ҳамкориҳо дар самтҳои гуногун бо кишварҳои дурназдик густариш дода мешавад. Намоишгоҳи байналмилалии универсалии Тоҷикистон 2024 бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби Палатаи савдо ва саноати Тоҷикистон давоми 3 рӯз аз 3 то 5 май баргузор шуда, ҳадаф аз он дастгирии мол истеҳсолкунандагони ватанӣ, муаррифии маҳсулоти босифати корхонаҳои саноатӣ, дарёфти шарикони нави рушд ва пешбурди фаъолияти дигар намуди хизматрасониҳо мебошад. тибқи нақша дар давоми сол 3 намоишгоҳ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон ба нақша гирифта шудааст. дар баробари ин намоишгоҳҳое ки мо берун аз кишвар ташкил намуда истодаем ва молу маҳсулоти ватаниро берун аз кишвар муаррифӣ менамоем. албатта шумораи онҳо зиёд аст. агар мо соли 2023-ро ба назар гирем, мо дар 28 намоишгоҳҳои берун аз кишвар, намоишгоҳҳои байналмилалӣ иштирок намуда иштироки ширкату корхонаҳои ватанӣ ва муаррифии молу маҳсулоти ватаниро дар ин намоишгоҳҳо таъмин намудем. дар намоишгоҳ намунаи молу маҳсулоти саноатию кишоварзӣ, бахши бонкдорӣ, соҳаи мошинсозӣ, саноати химия, сабук, дорусозӣ, сохтмон, хӯрокворӣ ва дигар номгӯи хизматрасониҳо аз ҷумҳуриҳои Тоҷикистон, Узбекистон, Туркманистон, Эрон, Федератсияи Русия, Туркия ва Фаластин муаррифӣ гардид. ширкати мо ширкати собунбарорӣ аст ва мо аз давлати Фаластин ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф овардем то ин ки он чизе ки мо истеҳсол менамоем ба бозори Тоҷикистон ворид созем. дар рӯзи дуюми намоишгоҳ ин созишнома байни соҳибкорони ҷумҳурии Тоҷикистон ва соҳибкорони давлати Фаластин ба имзо мерасад ки ман роҳбари ин гурӯҳ ҳастам ва дар оянда умед аз он дорем ки ҳамкориҳои мутақобилан судманд байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва давлати Фаластинро ба роҳ меандозем. мо барои соҳибкорон барномаҳои омӯзишӣ дорем ва қарзои имтиёзнок метиҳем. фонди ҷамъиятии соҳибкории ва рушд аз соли 2016 то ин ҷониб зиёда аз 2200 соҳибкорро омӯзондааст ва 300 онҳо бо қарзои имтиёзнок таъмин кардем. мақсади иштирок дар ин чорабинӣ дар он аст ки мо мехоҳем дар бораи фонди ҷамъиятии мо бисёртар маълумот барои соҳибкорони ватанӣ дастрас кунем то ин ки онҳо ҳам дар барномаҳои мо иштирок кунанд ва фоида оваранд.
намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон зимни боздид аз намоишгоҳ имкониятҳои истеҳсолӣ хизматрасонӣ ва фаъолияти бахши хусусию сармоягузориро дар тоҷикистон муаррифӣ намуда густариши ҳамкориҳоро дар соҳаи саноат кишоварзӣ мол ва хизматрасонӣ муҳим ва саривақтӣ арзёбӣ намуданд. соҳибкорони вилояти Суд дар ин намоишгоҳ моли маҳсулоти худро ки асосан ба содирот нигаронда шудааст ба маърифӣ гузоштанд ва дар доираи ин намоишгоҳ бо ҳамкорони худ ки аз кишварҳои хориҷӣ иҷрол доранд мулоқотҳо доир менамоянд ва дар доираи намоишгоҳ шартномаҳои дуҷонибии ҳамкорӣ ба имзо расонда моли маҳсулоти худро ба кишварҳои хориҷӣ ва содирот ба роҳ монанд. На сегодняшний день государственной поддержки Республики Таджикистан эта тема стала актуальной и для Республики Таджикистан. В связи с этим мы сейчас находимся в международной выставке в Таджикистане. Нам это очень нравится. В ближайшем будущем наши планы организовать здесь офисы и представительство, которое будет обеспечивать рынок Таджикистана солнечными панельными батареями. дар намоишгоҳ молу маҳсулоти корхонаҳо ширкатҳои истеҳсолӣ ва хизматрасонии шаҳри душанбе шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд хатлон ва ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ намоиш дода шуда ҳайати иштирокдорон барои тавсеяи ҳамкорӣ дар бахшҳои гуногун изҳори ҳавасмандӣ намуданд. در تاجیکستان دومین نمایشگاه یک سال 2020 و امسال که در این نمایشگاه روز به روز در حال افزایش و مردم دارن تاجیکستان رو میشناسن و سرمایه‌گذاری خوبی انجام میشه. کارخانه تولید نوری‌های بیولوژیک رو در دوشنبه احداث کردم. یعنی کارخانه‌ای که در ایران بوده نمود همون کارخانه در تاجیکستان احداث شد. намоишгоҳи байналмилалии универсалии тоҷикистон ки ҳамасола бо иштироки доираи васеи намояндагони бахши хусусию сармоягузории кишварҳои дуру наздик доир мегардад имкониятро барои беҳтар намудани фаъолият дар тамоми самтҳо фароҳам сохта ба равнақ бахшидани истеҳсолот ташкили корхонаҳои муштарак ва дарёфти шарикони нави рушд мусоидат менамояд. корхонаи мо соли 2021 бо дастгирии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон оғоз намуд. корхонаи мо дар тӯли як сол аз 2 то 5 тонн асал коркар карда метавонад. аз хориҷи кишвар дар хориҷи кишвар мо бо давлатҳои Россия, Турсия ва инчунин рӯзҳои наздик бо давлати ҷумҳурии халқи Чин ҳамкориро оғоз менамоем. аз ин намоишгоҳ ки то 5 май идома меёбад соҳибкорону сармоягузорони ватанӣ ва сокинон имкон доранд ки бо истифода аз шароити фароҳам гардида оид ба имкониятҳои истеҳсолии тоҷикистону дигар кишварҳо шинос шуда барои рушди фаъолияти минбаъда аз таҷрибаи пешқадам истифода намоянд. ҷумҳурии тоҷикистон дар доираи сиёсати дарҳои кушода ҳамкориҳоро бо кишварҳои дуру наздик дар самтҳои иқтисоду саноат тақвият медиҳад. дар доираи ҳамин иқдом тӯли 3 рӯзи охир дар шаҳри душанбе намоишгоҳи байналмилалии универсалии тоҷикистон 2024 баргузор карда мешавад ки ҳадаф пеш аз ҳама тақвияти ҳамкориҳо дар соҳаи саноату истеҳсолот ва хизматрасонӣ ва муаррифии молу маҳсулоти истеҳсоли тоҷикистон мебошад. зоиршоҳи тағоимурод Илҳоми Маҳмуд барои барномаи иттилооти ахбор. истиқлоли давлатӣ ва ташаббусҳои созандаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имкон фароҳам овард ки таъриху тамаддуни миллати тоҷикро дар арсаи байналмилалӣ эътироф намоянд ва обрӯи давлату миллат баланд гардад. 2 май маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид ташаббуси навбатии асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро оид ба эълон намудани рӯзи байналмилалии морхӯр тариқи қатномаи якдилона қабул намуд. морхӯр ё бузи пармашо ҳайвони нодир буда асосан дар баландкӯҳҳо сукунат мекунад. Наврӯзшоҳи Азизулло мавзӯъро шаҳр медиҳад. минбаъд ҳамасола дар ҷаҳон 24 май рӯзи байналмилалии морхӯр ё бузи пармашох таҷлил карда мешавад. қатнома дар ин бора дар асоси пешниҳоди асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид қабул карда шуд. қабули пешниҳоди навбатии роҳбари давлати мо аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳон аз обрӯ ва нуфузи рӯзафзуни Тоҷикистони соҳиби истиқлол ҳамчун давлати ташаббускор дар арсаи байналмилалӣ шаҳодат медиҳад.
қадномаи мазкур аҳамияти ҳамкории байналмилалӣ ва дар ҳамин замина зиёд кардани саршумори морхӯр, ҳифз ва нигоҳдошти макони сукунати ин ҳайвони нодир, эътирофи ташаббусҳои миллӣ, баргузории конфаронси нуҳуми ҷаҳонӣ оид ба ҳайвоноти сумдори кӯҳӣ дар шаҳри Душанбе ва дигар тадбирҳоро фарогир аст. пеш аз ҳама президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади маърифӣ намудани яке аз ҳайвонҳои нодири сайёраи замин ки аз ҷиҳати аҳамияти байналмилалӣ дар ҷаҳон дар ҷойи дуюм ба ҳисоб меравад, солҳои зиёд аст ки барои маърифӣ кардани он дар ҷаласаҳои Созмони Милали Муттаҳид оиди гуногунии биологии Тоҷикистон ки Тоҷикистон кишвари ҳифзкунандаи гуногунии биологӣ, Тоҷикистон кишвари сарчашмаи ташаккулёбии гуногунии биологӣ, Тоҷикистон кишвари паҳмкунандаи гуногунии биологии ҷаҳониро, яъне як мавзеи як кишвари захираҳои генетикии ғанӣ доштаро маърифӣ кард ва бо ҳамин хотир дар ҷаласаи Созмони Милали Муттаҳид ин масъала яке аз масъалаҳои аввалиндараҷаи экологӣ, яке аз масъалаҳои аввалиндараҷаи гуногунии биологӣ ва бехатарии биологӣ дониста шуд ва хушбахтона рӯзи 24 май рӯзи байналмилалии ҳифзи бузи пармашох қабул карда шуд. морхӯр яке аз ҳайвонҳои нодири минтақаҳои кӯҳии Осиёи марказӣ ва Осиёи шимолӣ ба ҳисоб меравад. бузи пармашох дар ҷумҳурии Тоҷикистон баландиҳои кӯҳӣ то 2700 метрро аз сатҳи баҳр макони сукунат интихоб намудааст. дар Тоҷикистон дар ҷанубу ғарбии қаторкӯҳҳои Дарвоз, Ҳазрати Шоҳ, Сарсарак ва Дашти Ҷум морхӯр дида мешавад. тавре аз таҳлилҳо бармеояд, саршумори морхӯр дар ҷумҳурии Тоҷикистон мунтазам зиёд мегардад. саршумори морхӯр ё бузи пармашох дар ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2010 1300 сар, соли 2014 1300 сар, соли 2017 1901 сар ва дар соли 2020 3927 сарро ташкил намудааст. соли 2022 аз ҷониби мутахассисони тоҷик дар ҳамкорӣ бо мутахассисони байналмилалӣ дар вилоятҳои Бадахшону Хатлон ҳисоботи навбатии морхӯр гузаронида шуд ва дар натиҷа маълум гардид ки саршумори пармашох дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба 6000 сар расидааст. ин нишондиҳанда аз он шаҳодат медиҳад ки дар Тоҷикистон таҷрибаи ҳифз ва нигоҳ доштани ин ҳайвони нодир дар ҷаҳон яке аз муваффақтарин мебошад. сукунат ва гаштугузори морхӯр дар регзор ё кӯҳҳои душворгузар имкон медиҳад ки он худро аз дарандагон ҳифз намояд. бузи пармашох вобаста ба фасли сол ва давраи гузариш макони сукунат интихоб мекунад. бузои нарина боло мераванд, бузои модинаи сабабе ки мақсад чӣ шидагиянд, бордор шидагиянд, вазминанд, мисол боло намераванд. баъд барое ки амун насл дар ин чида ҳаво ки гарм мешава, паланг боло мерава, қобу ҳам поёнда нестанд, ҳамаи ҳамин чизои ҳамин мақсад даранда ва чӣ боло мерава. ҳай ҷаб бехайфе, барои мисол хайф хатар нест барои насл гузоштан. ба ҳамин сабаб дар ҳамин наздикӣ чи раҳда сатҳи баҳр 1100-1200 метрда наслша мегузора. вақте ки як то моҳи августа дар ҳамин поён калон мешава, бақувват мешава, баъд моҳои сентябр боло мебарад. бузи пармашохе ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳифзу нигоҳ дошта мешавад, дар сайёраи замин нахустин яъне намунаҳои нодиртарини сайёра дониста мешавад ки дар дигар минтақаҳо онҳо ҷуфт шуданд ва зернамуди худро аз байн бурданд ва дар ҷумҳурии Тоҷикистон бошад бузи пармашох яъне морхӯр тавонист ки намуди беназири яъне қолаби табиии худро нигоҳ дошта дар қисмати ноҳияи Шамсини Шоҳин, қисмати минтақаҳои Дарвоз, Ҳазрати Шоҳ ва инчунин қисмати минтақаҳои Нимкура, Пасиворӣ ва дигар минтақаҳои ҳамсарҳадии ноҳияи Шамсини Шоҳин то ноҳияи Дарвоз паҳн гардидааст. ин ҳайвон ҳифз карда мешавад. бузи пармашох ва гуногунию зебогии табиати нодир имконияти асосии Тоҷикистон барои рушди намунавии соҳаи сайёҳӣ дар арсаи байналмилалӣ ба ҳисоб меравад. морхӯр барои экосистема, биогуногунӣ, сайёҳӣ ва ғайра нақши муҳим дошта ҳифзи он зарур аст. бузи пармашох ҳамчун ҳайвони камшумори нодир дар китоби сурхи Тоҷикистон ва китоби сурхи байналхалқӣ ворид гардидааст. қабули ташаббуси навбатии роҳбари давлати Тоҷикистон имкон медиҳад ки саршумори бузи пармашох дар маконҳои сукунати он зиёд гардад ва гуногунии биологӣ дар табиат таъмин шавад. ҳадафи асосии эълон намудани ин рӯз дар он аст ки мо бояд кишварҳое ки дар он бузи пармашох сукунат дорад барои ҳифзу нигоҳдории бузи пармашох
برای تامین امنیت بی‌خطری اریال بوزی پرماشو جاهای سکونت آنها همسرحدی آن و موضوعهای فعالیت خواجگیداری اینچنین برای تشکیل نمودن یک موضوعهای سیاحی برای از نزدیک دیدن از این حیوان نادر راه اندازی کرده میشن. تشبث نوبتی президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон имкон фароҳам овард ки ҳамасола 24 май дар саросари ҷаҳон рӯзи байналмилалии морхӯр ё бузи пармашох таҷлил карда шавад. мин баъд ҷомеаи ҷаҳон дар асоси ҳамин иқдоми тоҷикистон фаъолиятро барои ҳифз ва нигоҳдошти ин ҳайвони нодир дар ҳамоҳангӣ таҳким бахшида тавассути зиёд кардани саршумори бузи пармашох гуногунии биологӣ дар табиати нодир ҳифз карда мешавад. наврусиҳои азизулло, фарҳоди восе, мақсади мақсад ахбор. ёдгориҳои тарихӣ нишоне аз фарҳанги бою ғании миллати мо буда далели раднопазирии тамаддунофарии тоҷикон аст. дар шаҳри панҷакен ёдгории тарихие ҳаст ки дар асрҳои 17-18 сохта шудааст. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши далери бозор. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон соҳаи сайёҳиро яке аз соҳаҳои афзалиятнок дониста барои рушди он пайваста чораҳо меандешад. ёдгориҳои тарихӣ бошанд дар баробари табиати зебои кишвар аз омилҳои асосӣ барои ҷалби ҳарчи бештари сайёҳон дониста мешаванд. аз ин рӯ пайваста дар ҳолати хуб нигоҳ доштани ёдгориҳои тарихӣ, таъмиру тармим ва барои тамошо омода намудани онҳо аз вазифаҳои асосии масъулони соҳа дониста мешаванд. аммо ёдгории тарихӣ олимдодхоҳ ки дар канори роҳи байналмилалии панҷакент айнӣ дар рӯ ба рӯи бозори марказии шаҳри панҷакент қарор дораду ба чашми тамоми раҳгузарон хусусан сайёҳони хориҷӣ намоён мебошад, имрӯзҳо аз мадди назари масъулони соҳа дур мондааст. тибқи иттилоъ ин бино дар тавозуни зерсохтори вазорати фарҳанг қарор дошта агар ҳар чиз зудтар барои таъмири он чора андешида нашавад, ҳоли он боз ҳам бадтар гардиданаш аз эҳтимол дур нест. аз дигар омиле ки боиси нигаронист, ин ба марказҳои савдо табдил додани ҳуҷраҳои канори ин бино аз ҷониби баъзе аз савдогарон мебошад. яке аз соҳибкорон дукони худро ба макони фурӯши китобҳои гуногун ва тӯҳфаву армуғонҳои зебои таърихӣ табдил додааст ки ин боиси дастгирист. аммо дигар соҳибкорон бошанд ба фурӯши телефонҳои мобилӣ ва қисмҳои эҳтиётии онҳо машғуланд ки ин ба бинои таърихии мазкур созгор нест. гуфтан ба маврид аст ки ин ёдгорӣ дорои яке аз гумбазҳои калонтарини таърихӣ дар осиёи миёна мебошад ки барои сайёҳон хеле ҷолиб мебошад. бояд зикр намоем ки соли гузашта қариб 40 000 сайёҳ ки аз ин зиёда аз 23 000 сайёҳони хориҷӣ мебошанд аз шаҳри панҷакенди бостонӣ дидан намуданд ва ҳамасола шумораи онҳо меафзояд. шояд акнун вақте фаро расидааст ки ин ёдгории таъмирталабро таъмир намуда дарҳои онро барои дидан намудани сайёҳони дохилию хориҷӣ кушода намоянд. далери бозор, мақсади мақсад, шаҳри панҷакент, ахбор. дар баъзе муассисаҳои таълимии шаҳри ҳисор мушкилоте мавҷуданд ки ҳалли саривақтии онҳо аз масъулон таваҷҷӯҳи хосро тақозо мекунад. дар шаҳр барқарор намудани бархе аз биноҳои қаблан сохта шуда низ ба гӯшаи фаромӯшӣ рафтааст. гузориши ҳамкоронамон аз шаҳри ҳисор. ҳамасола хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳри ҳисор дар озмуну олимпиадаҳои фаннӣ, квотаҳои президентӣ ва гирифтани стипендияҳо фаъолона иштирок намуда муваффақиятҳои беназир ба даст меоранд. соли 2023 дар назди муассисаҳои таълимии шаҳри ҳисор 2 бино ва 45 синфхонаи иловагӣ сохта ба истифода дода шудааст. вале мушкилоти норасоии синфхонаҳои таълимӣ дар баъзе аз муассисаҳо ҳанӯз ҳам ҳал ношуда боқӣ мондааст. гурӯҳи эҷодӣ аз ҳолати муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 66 деҳаи тутакаи ҷамоати деҳоти алмосӣ шоҳиди он гаштем ки бо сабаби нарасидани синфхонаи таълимӣ бинои масҷиди ғайрирасмиро ба 2 синфхона табдил дода китобхонаро низ дар он ҷой додаанд. ҳоло ин муассисаи таълимӣ бо фарогирии 13 синфхона ва 475 хонанда дар 2 баст фаъолият намуда истодааст ва шумораи хонандагон аз ҳисоби зиёд шудани аҳолии деҳа сол то сол бештар мегардад. бинобар ин зарур аст то пеш аз мушкилии ҷиддӣ сар задан илоҷашро ҷуст. хонандагон дар ин муассисаи таълимӣ бо 95% китобҳои дарсӣ таъмин буда китобҳо аз фанҳои геометрияи синфи 9 ва забони русӣ барои синфи 3 намерасанд. китобҳои бадеӣ ва дарсӣ дар шакли электронӣ надоранд. ҳамзамон синфхонаи технологияи иттилоотӣ дорои компютерҳои солҳои 90-уми асри гузашта мебошад ки барномаи онҳо кӯҳна шуда қобили истифодаи замони имрӯза нестанд.
набудани омӯзгорон дар соати дарсӣ ва ё якбора ба ду синф дарс додани як омӯзгор боис мегардад ки хонандагон аз бекорӣ ба ҳар гуна бадахлоқӣ даст зада омӯзиши фанҳои таълимиро ба гӯшаи фаромӯшӣ баранд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 12 ба номи Қудрат Дӯстов 892 хонанда таҳсил мекунанд. агарчи дар муассисаи мазкур раванди таълим хуб ба роҳ монда шуда бошад ҳам, вале норасоии синфхонаҳо боис гардидааст ки дар ин ҷо ҳанӯз гурӯҳҳои инкишофи нутқ аз ҳисоби кӯдакони то 6 сола таъсис дода нашудааст. 25 адад китобҳои фанӣ дар шакли электронӣ вуҷуд доранд, аммо китобҳои бадеӣ дар ин шакл барои омодагии хонандагон ба озмунҳои ҷумҳуриявӣ ҳанӯз дастрас нашудааст. аз кор баромадани барномаҳои дар компютерҳо насб шуда шаҳодати онанд ки барномаи компютеркунонӣ дар муассисаҳои таълимии шаҳр ҳанӯз ҳам нокифоя аст. масъалаи дигари ҳалталаб норасоии мизу курсӣ мебошад ки хонандагон ба он ниёз доранд. баъзе компютерҳои мо камбудӣ ба чашм мерасад, бинобар ин мо ба соҳибкорон муроҷиат кардагӣ ҳастем. онҳо ваъда доданд ки то соли нави хониш мо ҳатман компютерҳои муассисаро пурра аз таъмир мебарорем ва агар имконият шуд якта проектор низ ба муассиса туҳфа менамоем. гуфта ҳамин хел ваъда кардагӣ ҳастанд. мо норасоии омӯзгор надорем. аз ҷиҳати фақат ҷои нишаст мо камакак танқисӣ мекашем. аз ҷиҳати мизу курсӣ ба шӯъбаи маорифи шаҳри ҳисор низ дархост пешниҳод кардагӣ ҳастем ва шӯъбаи маорифи шаҳри ҳисор низ ваъда карданд ки маълима дар давраи таътили тобистона мо ҳатман шуморо бо мизу курсӣ таъмин менамоем. беҳтар намудани шароиту сифати таълим ва бо технологияи нав муҷаҳҳаз намудани муассисаҳои таълимӣ метавонад барои пешравии соҳаи маориф дар деҳот заминаи мусоид фароҳам оранд ки аз масъулини шӯъбаи маорифи шаҳри ҳисор таваҷҷӯҳи бештарро талаб менамояд. шаҳри ҳисор дорои мавзеъҳои зиёди тамошобоб ва манбаъҳои обҳои шифобахш мебошад. ҳамасола садҳо нафар бо обҳои шифобахш аз бемориҳои гуногун дар ин ҷойҳо табобат мегиранд. яке аз чунин обҳои шифобахш оби шифои хирманак мебошад ки табиатан 45 дараҷа гармӣ дошта маълуму машҳур гардидааст. тибқи иттилоъ дар ин мавзеъ бояд як осоишгоҳи бузург бо фарогирии меҳмонхонаҳо, ҳавзҳои табобатӣ ва дигар иншооти ёрирасон бунёд мешуд, вале ин бинои дарнавор буда бо гузашти чанд даҳсола борҳо соҳибмулконашро иваз карда ҳанӯз ҳам обод нашуда боқӣ монда аз барфу борон ба хароб шудан майл намудааст. шояд нафаре пайдо мешаваду баъд аз ба мавзеи ободу зебо табдил додани ин макон сокинони зиёде ба шуғл фаро гирифта мешаванд ва манбаи даромади хуб низ мегардад, вале инро танҳо вақт нишон медиҳад ва мо низ минбаъд ин мавзӯъро дар ноҳияи Нуробод бунёди 121 иншооти гуногун таъинот аз ҷумла муассисаҳои нави таълимӣ идома дорад. Эдигули Маҳмуд аз ҷараёни корҳои созандагӣ гузориш медиҳад. сохтмони бинои муассисаи таълимӣ барои 640 ҷойи нишаст дар маҳаллаи 7 шаҳраки дармади ноҳияи Нуробод соли 2019 оғоз гардида буд. зарурати сохтмони бинои таълимӣ дар партави дастур ва ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ шуда истодааст. зеро бо кӯчонидани аз минтақаи зеробшаванда ба маҳаллаи нав бунёди як қатор иншооти соҳаи иҷтимоӣ пеш омад то хонандагон пурра ба таҳсил фаро гирифта шаванд. маҳз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар маҳаллаи 7 шаҳраки Дарбанд мактаби сеошёнаи замонавӣ бунёд шуда истодааст то дар оянда хонандагон ба таҳсил фаро гирифта шаванд. то ҳамин давра хонандагон масофаи зиёдеро тай карда таҳсилро дар муассисаи таълимии шаҳраки Дарбанд давом медоданд. акнун бунёди мактаби нав шароит ҳаёт месозад ки то хонандагон дар маҳаллаи зисташон таҳсил намоянд. бо мақсади дар муҳлати пешбинишуда анҷом додани корҳои сохтмонӣ дар бинои муассисаи таълимӣ тамоми шароитҳои корӣ ва масолеҳи сохтмонӣ муҳайё буда даҳҳо нафар коргарони ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди муҳайё имрӯзҳо ба васлу насби дару тирезаҳои бинои асосии таълимӣ хаттҳои барқу дигар корҳои ободонӣ машғул мебошанд. рафти сатҳу сифати корҳои сохтмонӣ дар бинои муассисаи таълимӣ аз тарафи муҳандисони фармоишгар муассисаи давлатии мудирияти минтақаи зеробшавандаи нерӯгоҳи барқии обии Роғун ҳамеша санҷида мешавад то аз иншооти бунёдшаванда солҳои тӯлонӣ
آموزگاران و خوانندگان استفاده برند. بینای مؤسسه از 3 آشیانه و سیمخانه‌های کشاد و برهوا عبارت بوده. انشاءات تعلیمی در اساس طلبات معیارهای ساختمانی با تمام انفراساختار ضروری بنیاد شده ایستاده است تا در آینده برای تحصیل خوانندگان همه شرایط‌های ضروری فراهم آورده شود. از جمله در داخل بینای مؤسسه تعلیمی تالار ورزشی، مجلسگاه، کتابخانه، صنفخانه کامپیوتری، آشخانه و دیگر زیربناهای علاوگی بنیاد شده ایستاده است که همه این غمخواری‌های حکومت جمهوری تاجیکستان به خاطر جلب خوانندگان به تحصیل و فراهم آوردن شرایط معاصر به خاطر بلند برداشتن سطح و صفت دانش خوانندگان در دوردست‌ترین دهات کوهستان روانه شده است. در شفت بینای مؤسسه تعلیمی محله هفتم 10 نفر کارگران جمعیت دارای مسئولیتش محدود نورآباد لایحه با جلب تکنیک‌های ساحوی به تخت و هموارکنی راه‌های محلی، نصب قبورهای آبگذر و آبپرتا، خط‌های برق و دیگر کارهای ساختمانی مشغول می‌باشند. همین طریق روند کارهای آبادانی با استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در حدود دیگر جماعت‌های شهرک و دهات ناحیه نورآباد روز تا روز وسعت تازه کسب کرده. همه این آبادانی به خاطر فراهم آوردن شرایط مساعد تحصیل برای خوانندگان پیش بینی شده است. ایدیگل محمود، دادرجان میرزازاده برای برنامه اخبار از ناحیه نورآباد. جهت бартарафсозӣ ва пешгирии хавфи ҳодисаҳои табиӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон гурӯҳҳои корӣ сафарбар гардида корҳои соҳил мустаҳкамкунӣ, тозаву озода намудани дарё ва каналу селпартоҳо идома дорад. дар мавзеъҳои хавфноки ҳудуди шаҳру ҷамоатҳои деҳоти Кӯлоб низ чунин тадбирҳо оғоз гардиданд. тафсилот дар гузориши навбатӣ. бо мақсади бартарафсозӣ ва пешгирии ҳодисаҳои табиӣ ва амалӣ намудани тадбирҳои соҳилмустаҳкамкунӣ дар мавзеъҳои хавфноки ҷамоатҳои шаҳру деҳоти Кӯлоб дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб ҷаласаи комиссияи ҳолатҳои фавқулода бо иштироки намояндагони раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти Хатлон ва роҳбарияти шаҳр баргузор гардид. зимни баромад таъкид гардид ки ҳадаф аз баргузории ҷаласаи мазкур пеш аз ҳама омодагии ҳамаи ташкилоту муассисаҳо ҷиҳати пешгирӣ намудани хавфи офатҳои табиӣ буда дар идома оиди соҳилмустаҳкамнамоӣ ва дигар тадбирҳои пешгирикунандаи мавзеъҳои хавфнок нақшагузорӣ карда шуд. طبق نقشه چورابینی‌های تصدیق گردیده در شهر و جماعت‌های دهات کولاب دوامی 5 شبانه روز است که وابسته به مستحکم نمودن ساحل دریاها و سیلپرتوها با سهمگذاری و تشبث مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر کولاب کمیسیه حالت‌های فوق‌العاده تشکیل گردیده با جلب تکنیک و مکانیزم‌های کاری و دیگر موادهای ضروری تامین گردیده کارها با سرعت و صفت خوب جریان دارند. طبق معلومات‌ها در شهر و دهات کولاب 32 موضع‌های خوفناک و 6 موضع نهایت خوفناک موجود است. همزمان گروه‌های کاری تشکیل گردیده در قطعه‌های معین فعالیت خویش را به طور شایسته به راه مانده خاک و گل و سنگ و شغلی در نتیجه بارشات باران و آمدن سیل جمع شده را از داخل کانال و دریاها و جویبارهای کوچه و محله‌ها توسط تکنیک‌های پراقتدار کاری توزیع نموده خوف حادثه‌های طبیعی را برای دوره آینده از این قطعه‌ها برطرف کرده ایستاده‌اند. در حدود شهر کولاب 32 موضع‌های خطرناک خوفناک است که در اونجا اهالی زندگی می‌کنند. از همین 32 موضع‌های خطرناک 6 موضع یعنی که نهایت خطرناک هستند که یکی در موضع دریاچه کولاب دریا، موضع سوی دیوانه سوی شورک سوی و سوی زیرکی و اینچنین در خود موضع یعنی که پل فرودگاه که این زمان ما قرار داریم گروه‌های مخصوص با راهبری رئیس کمیسیه حالت‌های فوق‌العاده شهر کولاب سفربر کرده شده، یعنی که مشق غیر نقشه‌ای وابسته به پیشگیری آفت‌های طبیعی برای مونده شده است که در این مشق مذکور تمام قوا و واسطه‌های خدمات‌های مدافع گردشدنی زیرنظام‌های نظامی وظیفوی سطح شهر کولاب و تشکیلات و مؤسسه‌ها یعنی که محله‌ها جماعت‌های شهرک و دهات سفربر گردیده در همین موضع‌های خطرناکی که با اهالی خطر ایجاد می‌کند کارهای پیشگیری را برای مونده شده است تا اینکه توانیم در موسم بارشات‌ها و آمدن سیل یعنی که اهالی و اقتصاد شهر کولاب را ما پررا
яъне ки аз офати табиӣ эмин намоянд. бо мақсади пешгирии хавфи ҳодисаҳои табиӣ махсусан омадани сел аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб миёни аҳолӣ мунтазам корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида мешавад. натиҷаи чунин иқдомҳо аст ки сокинони маҳаллӣ низ дар тоза намудани каналу ҷӯйборҳо тариқи ҳашарҳои дастҷамъона саҳмгузорӣ менамоянд. айни ҳол дар мавзеъҳои хавфноки ҷамоатҳои шаҳру деҳоти Кӯлоб аз ҷумла тоза намудани маҷрои девонасой дар маҳаллаи хати роҳ 5 техника, дар деҳаи сангпари ҷамоати деҳоти зиракӣ тоза намудани селпарто ва ҷӯйборҳои обрав 4 техника, ҳамчунин дар мавзеи дигари ҳудуди ин ҷамоат дар назди пули мошингузари самти фурудгоҳи байналмилалии Кӯлоб барқарорсозии кӯпрук ва баровардани сангу шағал 8 техника, дар маҳаллаи Суғдиён тоза намудани канали панҷосиёби боло тариқи ҳашарҳои дастҷамъона 3 техника, дар ҷамоати деҳоти Кӯлоб деҳаи Лағмон 2 дарёчаи Кӯлоб гузоштани тахтасангҳои оҳану бетонӣ ва бароҳмондани корҳои заминӣ дар ин мавзеъ 6 техника сафарбар гардида дар ин самт корҳои муайяншуда бо сифати баланд идома доранд. имрӯз дар шаҳри Кӯлоб дар 6 мавзеъи осебпазири хавфнок зиёда аз 30 техника ва механизмҳои муҳандисӣ сафарбар гардида корҳои мустаҳкамкунӣ дар мавзеъи хавфнок идома доранд. кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб ҳамаи чораҳои заруриро баҳри пешгирӣ намудани офатҳои табиӣ андешида техника ва механизмҳо сафарбар гардида то ки мавзеъҳои хавфнок безарар гардонида шаванд. бо мақсади бартарафсозиву пешгирии хавфи ҳодисаҳои табиӣ ҳукумати мамлакат тадбирҳои муҳиму саривақтӣ андешида дар асоси дастуру супоришҳои мушаххас гурӯҳҳои корӣ ташкил гардида дар мавзеъҳои зарардида ва минтақаҳои хавфнок корҳои соҳилмустаҳкамнамоӣ, тоза намудани каналу дарёҳо ва селпартоҳо, инчунин дигар чораҳои пешгирикунандаро роҳандозӣ ва амалӣ намуда истодаанд. дар амалисозии нақшачорабиниҳои бартарафсозӣ ва иқдомҳои пешгирикунанда мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, ташкилоту муассисаҳо, сохторҳои гуногун ва кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании вилояти Хатлон ва шаҳри Кӯлоб фаъолона саҳмгузорӣ намуда истодаанд. дар натиҷаи ин боришотҳо яъне ки фаромадани сел ба як қатор шаҳру ноҳияи вилояти Хатлон яъне ки ҳисороти моддӣ оварда расонд ки аз ин ҷумла дар ноҳияҳои Восе, ноҳияҳои Темурмалик, ноҳияи Балҷувон, ноҳияи Ховаленк, дар ҳамаи шаҳру ноҳияи вилоят корҳои пешгирикунӣ ва бартарафкунии оқибатҳои офати табиӣ бар роҳ монда шудааст. натиҷаи таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои ҳукумати мамлакат нисбат ба сокинон аст ки имрӯз тамоми имконот ва иқтидори зарурӣ барои рафъи хатари ҳодисаҳои табиӣ ва таъмини осоиштагии мардум равона гардида дар мавзеъҳои хавфнок корҳои соҳилмустаҳкамнамоӣ ва бартарафсозӣ бо маром идома дошта, чунин қитъаҳои осебпазир ба таври доимӣ зери назорати масъулони ниҳодҳои дахлдор мебошад. дар доираи дастуру супоришҳои роҳбари давлат ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон имрӯз комиссияи ҳолатҳои фавқулодаи шаҳри Кӯлоб таҳти раисии пешазама раиси шаҳри Кӯлоб доир ба пешгирӣ намудани офатҳои табиӣ бо аъзоёни ситод ва роҳбарони ташкилоту муассисаҳои шаҳрӣ баргузор мегардад ва бояд қайд намоем ки дар доираи ҳанамин дастуру супоришҳои роҳбари давлат имрӯз аз ҷониби тамоми қишри ҷомеа, роҳбарони ташкилоту муассисаҳо, аҳли ҷамоатчигӣ, сокинони маҳаллаи шаҳру деҳоти Кӯлоб мунтазам корҳои фаҳмондадӣ ва берун баровардани партовҳо аз соҳилҳо идома дорад ки ин пеш аз ҳама сари роҳи офатҳои табиӣ гирифта мешавад. айни замон вобаста ба пешгирии хавфи ҳодисаҳои табиӣ ва соҳилмустаҳкамкунӣ, дастраснамоӣ ва гузоштани тахтасангҳои оҳану бетонӣ дар мавзеъҳои осебпазир ва бароҳмондани дигар тадбирҳои муҳиму барқарорсозӣ дар шаҳри Кӯлоб бо маром идома доранд. Олим Носирзода, Хуршеди Нодирхон, шаҳри Кӯлоб, Ахбор. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, муассисаи давлатии рушди соҳибкорӣ дар соҳаи кишоварзӣ дар доираи лоиҳаи баланд бардоштани устувории кишоварзӣ ба муассисаи давлатӣ экспедитсияи мубориза бар зидди малах, техникаву мошиноолоти кишоварзӣ тақдим гардид. Иброҳим Назруллозода гузориш медиҳад. имсол дар ноҳияҳои ҷанубии вилояти Хатлон, Панҷ, Ҷалолиддини Балхе, Вахш, шаҳри Тус ва Қубодиён хуруҷи малахи марокашӣ мушоҳида мешавад. Корҳои кимиёвӣ бар зидди малахи марокашӣ аз моҳи март идома дошта давоми 3 марҳила гузаронида мешавад. Ба гуфтаи мутахассисон, малахи марокашӣ аслан дар минтақаҳое ки барои гузаронидани коркарди кимиёвӣ дастнорас мебошанд, тухм гузошта давра ба давра аз доманакӯҳо ба водиҳо ва марзҳои кишоварзии вилояти Хатлон мефарояд. Тибқи иттилоъ дар мавсими
сола дар 72895 гектар коркарди кимиёвӣ бар зидди малахи марокашӣ ба нақша гирифта шудааст. Бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, муассисаи давлатии рушди соҳибкорӣ дар соҳаи кишоварзӣ дар доираи лоиҳаи баланд бардоштани усулҳои кишоварзӣ имрӯз дар шаҳри Душанбе бо иштироки намояндагон аз Вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ ва муассисаи давлатии рушди соҳибкорӣ дар соҳаи кишоварзӣ маросими супоридани техникаву мошиноладҳои кишоварзӣ ба муассисаи давлатии экспедитсияи мубориза бар зидди малах баргузор гардид. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, муассисаи давлатии рушди соҳибкорӣ дар соҳаи кишоварзӣ дар асоси лоиҳаи баланд бардоштани устувории кишоварзӣ давоми 2 сол аст ки харидори таҷҳизотҳо ва мошинолотҳои ба рӯи коркарди нест намудани малах ба муассисаи давлатии экспедитсияи мубориза бар зидди малах харидорӣ намуда тақдим намуда. Барои мустаҳкам намудани базаи моддиву техникӣ мубориза бар зидди паҳншавӣ ва нобудсозии малах ба муассисаи мазкур 6 трактори тамғаи МТЗ-82-1, 6 мошини сабукрави тамғаи Toyota Hilux, 6 мошинолотҳои калонҳаҷми дорупошӣ Egros ба трактор насбшаванда, 6 мошинолотҳои калонҳаҷми дорупошӣ ба мошин насбшаванда, 300 дорупошаки хурди моторӣ, 300 дорупошаки хурди барқӣ ва зиёда аз 800 сару либоси муҳофизавии кормандонро харидорӣ намуда дастрас намуд. طبق اطلاع агентии обу ҳавошиносӣ рӯзҳои 4-5 май соли равон дар як қатор ноҳияҳои кӯҳии вилоятҳои Суғд ва Хатлон бахусус ноҳияҳои Хоросон ва Ёвон инчунин ҳудуди ноҳияи дарвози вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон боронҳои пуршиддат пешгӯӣ мешавад. Барои пешгирӣ аз садамаҳои нақлиётӣ ҳангоми истифода аз роҳҳои кӯҳӣ ва ағбаҳо ба шаҳрвандон тавсия дода мешавад ки шабона қоидаҳои бехатариро ба таври ҳатмӣ риоя намоянд. шарҳи обу ҳаво дар гузориши навбатӣ. аз рӯзҳои 4 то 5 майи соли равон дар як қатор ноҳияҳои кӯҳиву наздиккӯҳии вилояти Суғд, ноҳияҳои вилояти Хатлон, бахусус ноҳияҳои Хоросон ва Ёвон, ҳамчунин ҳудуди ноҳияҳои дарвози вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон боронҳои шадид меборад. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба маълумоти агентии обуҳавошиносии мамлакат хабар медиҳад ки дар қаламрави ҷумҳурӣ рӯзҳои оянда ҳавои номусоид дар назар аст. дар як қатор ноҳияҳо эҳтимоли раъду барқ, шиддат гирифтани шамол бо суръати 15-20 метр сония вуҷуд дорад. рӯзҳои 4 то 5 май дар аксар ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ, ноҳияҳои кӯҳӣ ва наздиккӯҳии вилояти Суғд, ноҳияҳои Ховалинг, Муъминобод, Шамсиддин, Шоҳин, Балҷувон, Восе, Ёвон, Хоросон ва шаҳри Кӯлоб, ҳамчунин қаламрави ноҳияҳои дарвоз омадани сел дар назар дошта шудааст. баланд шудани сатҳи об бар асари боронҳои пуршиддат дар рудхонаҳои Ёхсу, Қизилсу ва дарёҳое ки аз қаторкӯҳҳои ҳисор ҷорӣ мешаванд эҳтимол дорад. дар робита ба ин Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба аҳолӣ муроҷиат намуда изҳор медоранд ки дар ин рӯзҳо то ҳадди имкон аз сафар аз ағбаҳо ва роҳҳои кӯҳӣ сайру гашт дар қаламрави кишвар худдорӣ намоянд. ба кӯҳу доманакӯҳҳо, ба ҷамъоварии занбурӯғҳо, гиёҳҳои шифобахш, ҳезум, шикор, чорвочаронӣ ва моҳидорӣ ба соҳили дарё нараванд. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ҷиҳати пешгирӣ намудани ҳодисаҳои нохуш, ин ҳам бошад рух додани ҳодисаҳои табиӣ аз қабили омадани сел, фаромадани яч, фаромадани сангрезиш, махсусан дар минтақаҳои кӯҳӣ ба аҳолӣ муроҷиат карда хоҳишманд аст. дар ин рӯзҳо бояд ки хеле эҳтиёткор бошанд. муроҷиати махсуси Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ба аҳолие ки дар доманакӯҳ ва кӯҳсор зиндагӣ мекунанд он аст ки бояд ки ҳатман аз хасу хошок, партовҳо, он ҷойҳо ва аз он ҷумла соҳиҳое ки ҳастанд дар гирду атрофи маҳалла бояд тоза намоянд. ғайр аз ин муроҷиати кумита ба ронандагон аст. дар ин рӯзҳо бояд ки эҳтиёткор бошанд ҳангоми убур намудани он минтақаҳои хавфнок тариқи ағбаҳои худи кӯҳӣ хеле бояд ки эҳтиёткор бошанд. дар мадди аввал бояд ки оид ба вазъи ҳаво, вазъи роҳҳо маълумот гирифта баъдан сафари худро таҳриз намоянд. ғайр аз ин албатта мо муроҷиат мекунем ба аҳолие ки ба кишоварзӣ машғул аст. дар ин рӯзҳо аҳолие ки дар доманакӯҳ ва кӯҳсор зиндагӣ мекунад хоҳишмандем аз роҳандозии корҳои саҳроӣ ё ин ки ҷамъоварии он зироатҳое ки дар доманакӯҳ ва кӯҳсор аст бояд ки худдорӣ кунанд, чун бори дигар такрор мекунем боришоти шадиди борон пешгӯӣ шуда истодааст. ҳамчунин кумита ба шаҳрвандон, ба касоне ки дар деҳот ҳаёт ба сар мебаранд тавсия медиҳад ки телефонҳои мобилии худро ҳамеша омода нигоҳ доранд, дар ҳолати рух додани ин ё он ҳолати фавқулода барои кӯмак муроҷиат кунанд. кумитаи ҳолатҳои фавқулода барои ҷилавгирӣ аз садамаҳо дар роҳҳо, бахусус ҳангоми истифода аз роҳҳои кӯҳӣ ва ағбаҳо аз ронандагоне ки мошинҳои шишаи сиёҳ доранд даъват мекунад ки ҳаракати
шабонаро маҳдуд кунанд, ҳамаи қоидаҳои ҳаракати роҳро қатъӣ риоя намоянд. Иброҳим Назлозода, мақсад барои барномаи ахбор. дар ин шабу рӯз тавсияи олимони соҳа дар мавриди риояи дурусти агротехникаи парвариш ва бартараф намудани намнокии зиёду нест кардани ҳашароти зараррасон ба маҳсулнокӣ боғу ток ва зироат аз манфиат холӣ нест. идомаи мавзӯъ дар гузориши Гулчеҳраи Саттор. барои бартараф намудани намнокии аз андоза зиёди боғу тогзор, боғдорон бояд кадом чорабиниҳои агротехникаи парваришро истифода намоянд, ки ба баланд шудани маҳсулнокии боғу ток мусоидат кунад. мо бояд корро аз он шурӯъ намоем, ки пас аз мусоид омадани боду ҳаво ҳатман гирду атрофи худи ҳамон дарахтон ва бутаи тогзорро каме нарм кардан дар кор, ки нами бештар ҷамъ шудагӣ, намиро камтар кардан дар кор, барое ки нами аз ҳад зиёд ки бошад, ин ба зиёд шудани касалиҳои гуногун ҳам ба дарахтони мевадиҳанда ва ба ҳам тогзор оварда мерасонад. дар ин ҳолат боз тавсия мешавад, ки баробари нарм кардан ғизои иловагӣ доданамон дар кор. барои дар муҳлати муайяншуда гузарондани киштукор ва нигоҳубину нашъунамои картошкаи барвақтӣ дар ин шабу рӯз деҳқонон бояд мувофиқи тавсияи олимони соҳа корро ба роҳ монда аз ҳар соати рӯзҳои офтобӣ самаранок истифода баранд, то аз натиҷаи меҳнат самари дилхоҳ ба даст доранд. зироатҳои сабзавотӣ аз ҷумла ҳозир дар нашрномаи хеле хуб аст, ҳам пиёз, ҳам гӯем ки картошкаи барвақтӣ. дар ин ҳолат ҳам бояд ки мо ин чорабиниҳое ки пешбинӣ мешавад, тавсия мешавад, истифода карданамон дар кор аст. ғайр аз ин боз маслиҳат дода мешавад, ки дар ноҳияҳои кӯҳӣ ва наздиккӯҳӣ ин шабу рӯз маъракаи кишти картошкаи дерӣ рафта истодааст ва аз ҳар як фурсати муносибе ки мешавад, як рӯзои офтобӣ мешавад, бояд мо ҳарчи тезтарак, чунки навъҳои гуногун ҳастанд, навъҳое ҳастанд ки хеле нашъунамоҳояшон дуру дароз аст, фарз кардем то 120-140 рӯз, ва ина ба назар гирифтан дар кор ва аҳамияти хеле зарурӣ барои интихоб кардани навъҳои серҳосил ва он навъҳое ки аз ҷиҳати сифатнокии худи тухмӣ хеле баланд ҳастанд истифода карданамон дар кор аст. мувофиқи маслиҳати коршиносон, кишоварзоне ки ба кишти картошкаи дерӣ машғуланд, бояд ба интихоби тухмӣ ва кишти саривақтию дигар меъёрҳои дурусти агротехникаи парвариш таваҷҷӯҳи бештар зоҳир намоянд. мо коре карданамон дар кор, ки сарфи на чандон зиёд бошад, ҳосили баланд гирем. бояд ҳарорати ҳаво аз 10 дараҷа боло бошад, 10-15 дараҷа агар боло бошад, он гоҳ кишту кори мо бисёр бомуваффақ мегузарад. ва аз ин рӯ тавсия мешавад, ки ҳамин ҳарорати ҳаворо нигоҳ кардан дар кор ва аз рӯзҳои мусоид истифода кардан дар кор ва билохир ба интихоби навъҳои картошка хеле диққати ҷиддӣ додан дар кор аст. бибинед, ки мо шоҳид ҳастем, ки дар бисёр ҳолатҳо ҳамин тухмиҳои картошка, ки аз 150-200 грамм боло ҳаст, ҳамина бурида мешинонанд, дигар шинонанд, ба маҳсулнокӣ, ба ҳосилнокии худи ҳамон зироати картошка хеле таъсири манфӣ мерасонад. ва аз ин рӯ мо агар барои сарфи худи ҳамин тухмӣ гап занем, мо метавонем гӯем, ки дар як гектари мо чӣ қадар тухмӣ сарф мешавад. фарз кардем, агар ки аз рӯи фраксия, аз рӯи ҳамон ҳаҷми худи тухмӣ гирем, агар 30 грамм бошад, дар як гектари мо метавонем, ки 1,5 тонн ҳамагӣ истифода кунем. ҳаҷмаш калон бошад, 150-200 грамм бошад, қариб ки мо аз 7-8 тонн зиёд мегузарем барои як гектар. дар сурати риоя кардани ин меъёрҳо, картошкапарварони мамлакат метавонанд ҳосилнокии зироатро баланд бардошта, талаботи истеъмолии аҳолиро бо ин нони дуюм таъмин намоянд. мо метавонем бигӯем, ки киштукори картошка вобаста аз ҷойгиришавии худи ҳамон маҳал вобастагӣ калон дорад. мо чӣ қадаре ки агар болорам аз сатҳи бар дар назар дорам, ҳамон қадар муҳлати коштани картошкаи мо дуртар меравад. ва дар ноҳияҳои кӯҳӣ ва наздиккӯҳие, ки аз сатҳи бар нисбатан паст ҳастанд, ин маърака метавонад то 10-15 май идома ёбад. муҳлати кишт хеле нақши зиёде мебозад дар рӯёндани ҳосили баланд. барое ки мо ҳосили баланд гирем, боз такрор мекунам, ки мо ба сифати ҳамон тухмӣ, ки мо кишт мекунем, диққати зарури доданамон дар кор аст. сипас дар давраи нашъунамо ҳатман ба технологияи парвариши ин ё ва он зироати кишоварзӣ бояд диққати зарур диҳем.
با استفاده از توصیه علمای ساحه خوجگیداران از کشت و پرورش همه گونه زراعت حاصل دلخواه و باصفت به دست آورده، اولا احتیاج عائله خود، بعداً بازارهای داخلی را با محصولات استحصال خودی تأمین نموده برای رسیدن به یکی از هدفهای اساسی حکومت جمهوری تأمین امنیت غذایی میتوانند سهم گذارند. با مقصد بنیاد و برقرارسازی باغ‌های میوه‌دهنده در دهه لنگرهای جماعت دهاتی صغیردشت ناحیه درواز در میدان 1 گکتار باغ سیب بنیاد گردید. اقدام بنیادی باغ‌های نو امکان می‌دهد که در آینده حجم استحصال میوه بیشتر گردد. خوشنظری زیو گزارش می‌دهد. جهت بنیاد باغ‌های نو، برقرارسازی باغ‌های کهنه و سبز و خرم گردانیدن گوشه و کنار کشور، وسعت کارهای آبادانی و سازندگی، وسیع نمودن میدان باغ‌های میوه‌دهنده در دهه لنگرهای جماعت دهاتی صغیردشت ناحیه درواز در مساحت 1 گکتار باغ درختان میوه‌دهنده بنیاد گردیده زیاده از 150 بیخ نهال سیب شینانیده شد. آب و هوا و منطقه فیضبار صغیردشت در برابر چاره‌داری همچنین برای بنیاد باغ خیلی مساعد بوده. ساکنان این موضع زمین را ثمرناک استفاده میبرند. باغداران جماعت دهاتی صغیردشت ناحیه درواز با پرورش سیب توجه مخصوص ظاهر نموده نوهای خوب سیب را که در بازار استعمالی خریداری زیاد دارند از قبیل سیب خوبانی و گلدن پرورش نموده حاصل دلخواه به دست میارند. برای رشد باغداری خواجگیداران ناحیه درواز تلاش می‌نمایند تا با رعایت قاعده‌های درست اگروتکنیکای پرورش محصولناکی باغ‌ها را زیاد نموده همچنین به بنیاد باغ‌ها اینتنسیوی نیز توجه نموده تلاش دارند که در آینده میدان چنین باغ‌ها را در تل و تپه‌های این موضع وسیع‌تر نمایند. باغداران به این بخش سه‌درآمد کشاورزی توجه مخصوص ظاهر می‌نمایند چونکه از صادرات میوه‌های خوش‌طعم تاجیکستان که در بازار جهانی طلبگار زیاد دارند منفعت بیشتر دیده بدین منوال سطح زندگی خود و بازار ناحیه و ولایت را با میوه‌های تر و تازه تامین می‌نمایند. خوشنظر زیو ناحیه درواز برای برنامه اخبار. در بعضی از ناحیه‌های نسبتاً گرم ولایت ختلان جمع‌آوری حاصل زراعت و سبزیجات بروقتی آغاز یافت. در ناحیه دوستی عین حال حاصل پیاز و کارتوشکا جمع‌آوری گردیده. صاحبکاران محصولات تر و تازه و منطقه‌های گوناگون جمهوری انتقال می‌دهند. گزارش سمندرشاهی و اسکندری سعید در این خصوص. رشد ساحه کشاورزی از مهنت صافدلانه به زمین سرچشمه گرفته کشاورزان ولایت ختلان با این مقصد سال از سال با اندیشیدن تدبیرهای سودمند به نتیجه های نظررس نائل گشته ایستادند. خواجگی تخم پروری به نام ارگش سلطانوف ناحیه دوستی که دارای 625 گکتار زمین کورم میباشد دهقانانش کشت همه گونه زراعت و سبزیجات را به طور وسیع به راه میمانند. در این خواجگی در میدان 30 گکتار کشت پنبه‌دانه گذرانیده شده عین زمان کارکرد بین قطارها در این میدانها با وسعت ادامه دارد. کشاورزان ناحیه دوستی در میدان 7700 گکتار دورنمای کشتی پخته گذرانده ایستادیم. از آن جمله ما در خواجگی ارگش سلطانوف که حاضر حضور داریم زیاده از 150 گکتار کارکرد یکم یعنی که کلتیواسیون رفته ایستاده است و زیاده از 100 گکتار یگانه کنی پخته چخیلی که دیده ایستادیم رفته ایستاده است. بهر پیشبرد سطح روزگار سهامداران طی چند سال است که در این خواجگی در مساحت 1 گکتار گرمخانه‌های موسمی بنیاد کرده شده است که دهقانان از آن حاصل فراوان به دست می‌آورند. قریب 10 ساله که با همین کشت و کار زراعت‌های بروقتی مشغول هستیم. گرمخانه زراعت‌های قلمخور بالغری همیدار با داریم کشت میکنیم. حاصل ناکش نغزه. در گرمخانه‌ها جمع‌آوری حاصل پمیدار و بادرینگ و قلمفور شیرین آغاز شده وابسته به طلبات پیشنهاد ساکنان کرده می شود. طول چند سال فعالیت در گرمخانه دهقانان خواجگی تخم پروری به نام ارگش سلطانوف تجربه بای اندوخته در نتیجه درست به راه ماندن اگروتکنیکای پرورش امروزها به گرفتن حاصل فراوان نائل گشته ایستاده‌اند. مقصد گرمخانه کردن ما همین است که بر وقت یعنی محصولات برای به بازار برآوردن گرمخانه میکنیم. در زمین های کشاد باشد دیرتر میشوند. اقلیم ناحیه که نسبتا گرم میباشد سبزیش و نشو و نمای اکثر زراعت و سبزیجات بر وقتتر آغاز گردیده دهقانانش نخستین شده محصول دسترنجشان را پیشکش ساکنان مینمایند. بیش از 10 روز است که در جماعت های دهاتی ناحیه جمع‌آوری پیاز و کارتوشکا آغاز یافته خواجگیداران در صحرا سرگرم کارند. دهقانان جماعت دهاتی به نام گردی گلمرادوف ناحیه امروزها با
ҷалби сокинон ҷамъоварии пиёзро вусъат бахшида мақсад доранд ки ҳарчи зудтар майдони холигаштаи онро дубора мавриди кишт қарор диҳанд. муҳлати 10 рӯз шидааст ки қонунчини ҳамин пиёз ҳар чизе зад мардум нағз меҳнат кардагиянд ҳосилноки бошад хуб шида истад пешниҳоди бозорҳои район ва вилоят карда истад. хоҷагидорони ҷамоати деҳоти нури вахши ноҳия имсол бо ворид намудани тухмии хушсифати картошка тавонистанд аз киштаҳои хеш ҳосили хушсифату дилхоҳ ба даст оранд. тавре мушоҳида мегардад дар қитъае ки ҷамъоварии картошка оғоз гардидааст ҳосилнокӣ хеле хуб буда соҳибкорон аллакай тибқи шартнома маҳсулоти омодашударо харидорӣ ва содирот менамоянд. чиқире ки шумо шоҳид ҳастед имрӯз дар ҷамоати нури вахш аллакай картошкаи барвақтӣ дар зери пилонка буд ки дар моҳи ноябр кишти картошка гузаронда шуда буд. ҳосили онро ғундорӣ карда истодаем ва 250-300 сентнери ҳосил ба даст оварда истодаанд ва дар ҷамоати гарди гулмурод аллакай пиёзи барвақтӣ ғунучин шуда ба бозорҳои дохилӣ ҷумҳурӣ таъмин карда шуда истодааст. таҷдиди соҳа ва мустақилияти деҳқонон боиси баланд бардоштани сатҳи некуаҳолии сокинон гашта имрӯз аз самари ранҷи барзгарон сабаби истеъмолии аҳолӣ таъмин гардида истодааст. Самандар Шоев, Искандари Саид, ноҳияи Дӯстӣ, Ахбор. кишоварзони муассисаи давлатии боғи миллии ваҳдат воқеъ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд бо истифодаи самараноки замин ва васеъ намудани майдони боғу тогзор дар таъмини амнияти озуқаворӣ саҳми назаррас мегузоранд. гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор ва Дилшод Юсуфӣ. муассисаи давлатии боғи миллии ваҳдат ки аз калонтарин хоҷагиҳои кишоварзии вилояти Суғд ба ҳисоб меравад, соли 2008 дар асоси дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъсис ёфта масоҳати умумии он 631 гектарро ташкил медиҳад. хоҷагидорони муассисаи давлатии боғи миллии ваҳдат бо истифода аз таҷрибаи пешрафта ва риояи пурраи маданияти истифодабарии замин дар майдони қариб 530 гектар боғу тогзор бунёд намуда ба хотири ҳифзи амнияти озуқавории мамлакат таъмин намудани бозори дохилӣ ва зиёд кардани ҳаҷми содироти маҳсулот ба хориҷи кишвар беш аз ҳар вақти дигар заҳмат мекашанд. кишоварзони муассисаи мазкур ки дар таъмини фаровонии бозори дохилӣ ва тақвияти иқтидори содиротии мамлакат саҳми назаррасу шоиста доранд, дар ин ҷо асосан боғи зардолу, шафтолу, олу, гелос, себ, нок, бодом, чормағз, биҳӣ, ангур ва анор бунёд намуда ҳамасола бо истифодаи самараноку оқилонаи обу замин ба нишондиҳандаҳои назарраси истеҳсолӣ ноил мегарданд. бунёди боғҳои интенсивӣ барои хоҷагидорони муассиса имкон додааст ки солтосол истеҳсоли меваҳои хуштаъму лазизи ватаниро бештар намоянд. муассисаи давлатии боғи миллии ваҳдат зиёда аз 523 гектар боғу тогзорро дар бар гирифта аз соли 2018 ба бунёди боғҳои интенсивии ҳозиразамон шурӯъ намудааст. масоҳати умумии боғҳои интенсивӣ дар муассиса зиёда аз 20 гектарро дар бар гирифта асосан ёлҳои зардолу, себ, шафтолу, олу ва чормағз шинонда шудааст. бо мақсади таъмини фаровонии маҳсулоти кишоварзӣ дар бозори дохилӣ замини байни қатори боғот низ самараноку оқилона истифода бурда мешавад. имсол хоҷагидорон дар байни қатори боғоти ҷавон дар масоҳати қариб 50 гектар пиёз, 9 гектар сабзӣ ва 6.5 гектар картошкаи барвақтӣ кишт намудаанд ки аз ин ҳисоб низ ҳосили фаровон ҷамъоварӣ менамоянд. дар муассисаи давлатии боғи миллии ваҳдат замин самаранок истифода бурда мешавад. дар байни қатори боғоти ҷавон картошка, сабзӣ, пиёз ва дигар намуди зироатҳо 91 гектарро ташкил карда нашуnnамои ҳамаи зироат хуб мебошад. муассиса дорои 9 адад чойи амудӣ буда ҳамзамон аз канали Сомғор 1 бо об таъмин карда мешавад. дар самти таъминоти оби полезӣ ба кишту зироатҳо ва боғот ягон танқисӣ вуҷуд надорад. боғдорӣ яке аз бахшҳои муҳими соҳаи кишоварзӣ ба ҳисоб рафта дар ҳифзи амнияти озуқаворӣ, таъмини бозори истеъмолӣ бо мева, ташкили ҷойҳои корӣ ва баланд бардоштани иқтидори содиротии мамлакат саҳми назаррас гузошта метавонад. масоҳати умумии боғҳо дар ҳама бахшҳои хоҷагидории вилояти Суғд 76860 гектарро ташкил медиҳад ва аз ин 57240 гектараш ҳосилдиҳанда мебошад. Абдуваҳоби Абдусаттор, Дилшод Юсуфӣ, вилояти Суғд, Ахбор.
соли равон дар ноҳияи шаҳристон дар майдони беш аз 2400 гектар кишти картошка гузаронида мешавад ки нисбат ба соли сипаришуда 300 гектар зиёд аст. идомаи мавзӯъ дар гузориши Мазбут Бобузода. имконоти мавҷуда ҷиҳати баланд гардондани боздеҳи мазраъҳо ин ҳама омилҳое мебошанд ки меҳри картошкапарварони ноҳияи шаҳристонро нисбат ба замин боз ҳам бештар мегардонад. зеро ҳамасола кишоварзони ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳия мазраъҳои ғайрикишоварзиро ба гардиши кишоварзӣ даровардаю ҳосилнокии ҳар гектар майдонро ба маротиб баланд бардошта ба гирифтани ҳосили фаровон ва фоидаи софи иқтисодӣ мушарраф мегарданд. имсол картошкапарварон азм доранд ки дар майдони 1735 гектар кишти картошка доир намоянд. аз ҳамин хотир дар ҳамаи деҳқонии инфиродию оилавӣ ва кооперативҳои истеҳсолии тиҷоратии ноҳия бо истифода аз рӯзҳои офтобии фасли баҳори сабзхабо кишти картошка бо маром идома ёфта истодааст. ҷиҳати гирифтани ҳосили баланд вобаста ба иқлими ноҳияи шаҳристон деҳқонон майдонро бо сифати ҷавобгӯи қоидаҳои пешрафтаи агротехникӣ тавассути техникаҳои тасмачарх шудгору мола карда хатакҳои муназзами обрав кашида картошки тухмиро дастӣ мешинонанд. мавриди тазаккур аст ки тухмиҳои хушсифати кишаванда дар ҳар як хоҷагии деҳқонӣ мавҷуд буда сари вақт ва бо сифати аъло кишт карда мешаванд. дар ин хоҷагии деҳқонӣ саҳмдорон дорои 1 гектар мазраи обӣ ва 5 гектар майдони лалмӣ мебошанд. дар майдони лалмӣ ҳамасола кишти гандуму ҷав гузаронида дар 1 гектари дигар картошка кишт мекунанд. соли гузашта хоҷагидорон аз сар 1 гектар замин 380 центнер ҳосили ҷамъоварӣ карда сатҳи зиндагиашонро хеле баланд гардониданд. имсол бошад саҳмдорон ба шинондани тухмиҳои элитию репродуксияи якуми ба шароити муҳит мутобиқшудаи картошка машғул гардида азм доранд ки ҳосилнокии ҳар гектар майдонро то ба 450 центнерӣ мерасонанд. мавриди тазаккур аст ки сокинони ноҳияи шаҳристон низ дар картошкапарварӣ устод гардидаву ном бароварданд. онҳо ҷиҳати истифодаи пурсамари ҳар поча замини ҳосилхез соли равон дар қитъаҳои назди ҳавлигии хеш дар маҷмӯъ дар майдони 700 гектар кишти картошка мегузаронанд. мавзӯи дигар бо мақсади пешгирии зуҳури падидаҳои манфӣ дар ҷомеа намояндагони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бо сокинони касбу кори гуногун мулоқотҳо анҷом медиҳанд. гузориш аз ноҳияи Шуғнон. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон суҳбату мулоқотҳои пайваста ба роҳ монда шудааст. ҷиҳати вусъати корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ дар самти мубориза зидди таҳдиду хатарҳои ҷаҳони муосир, решака намудани ҷинояткорӣ байни наврасону ҷавонон ва тарбияи дурусти онҳо дар рӯяи ватандӯстиву ифтихори миллӣ, мулоқоти навбатӣ бо аҳли зиё, ходимони дин ва намояндагони касбу кори гуногуну фаъолони ҷомеа дар шаҳраки ваҳдати ноҳияи Шуғнон баргузор гардид. дар кори мулоқот қайд гардид ки ҳар як сокини мамлакат дар татбиқи талаботҳои қонунҳои амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон, дар бораи иҷрои пурраи бандҳои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ва амалишавии қонун дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим аз имкониятҳои муосир истифода намуда масъулияти баландро эҳсос намоянд. дар идома аз дастгириву ғамхориҳои пайвастаи асосгузори суду ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати амалишавии як қатор лоиҳаҳои бузурги давлатӣ аз ҷумла бунёду ба истифода додани иншооти таъйиноти гуногун дар маркази ноҳия ва таъсиси шаҳраки замонавӣ табодули андеша карда шуд. иттилоъ дода шуд ки маҳз бо иқдоми неки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ташаббусҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар соли 2010 маркази ноҳияи Шуғнон шаҳраки ваҳдат бунёд гардида дар муддати кӯтоҳ ба як мавзеи зебову диданӣ табдилӣ ном намудааст ки ба беҳтар гардидани сатҳи некуаҳволии сокинони ноҳияи Шуғнон такони ҷиддӣ мебахшад. ҳидоятҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳар як сокини вилоятро водор менамояд ки баҳри баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ, илмӣ ва ахлоқии насли наврас ва ҷавонон, тарбияи ин табақаи ояндасоз дар рӯяи ватандӯстиву хештаншиносӣ ва пеш аз ҳама дӯст доштани муқаддасот ва арзишҳои миллӣ тамоми қувваву воситаҳоро сафарбар намоянд. дар муассисаи давлатии коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд таҳти унвони нақши созандаи пешвои миллат дар ташаккули худшиносии миллии ҷавонон ҳамоиши васеъ баргузор шуд. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Илёси Бобоҷон. дар муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд баҳри тарбияи мутахассисони соҳаи тиб имконияту заминаҳои моддӣ техникӣ фароҳам оварда шуда, донишҷӯёни ин боргоҳи таълим дар шароити хуби ҷавобгӯи меъёрҳои замони муосир таҳсил менамоянд. қабл аз оғози конференс аз ҷониби устодону донишҷӯён намоиши имкониятҳои моддӣ техникӣ, намунаи ашёҳои омӯзишӣ, аёниятҳо, дастовардҳои илмии иҷодӣ ба намоиш гузошта ба ҳайати ширкаткунандагони ҳамоиш муаррифӣ карда шуд.
سپس در تالار مجلسگاه مؤسسه کنفرانس علمی عملی جمهوریوی در موضوع نقش سازنده پیشوای ملت در تشکل خودشناسی و هویت ملی جوانان برگزار شد که در آن نمایندگان وزارت تندرستی و حفظ نماینده سازمان عمومی جهانی تندرستی در جمهوری تاجیکستان، مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوغد، عالمان، کارشناسان، تاریخشناسان، راهبریت و هیئت آموزگاران و دانشجویان کالج طبی شهر خوجند شرکت نموده تاکید داشتند که حکومت جمهوری تاجیکستان بعد به دست آوردن استقلالیت دولتی توجه اساسی را به مقصد و نیت‌های سازندگی، تامین صلح و ثبات کامل، بنیاد جامعه دموکراتیک دنیوی، حیات آسایشته مردم روانه نموده در مدت کوتاه تاریخی در بنیادکاری و سازندگی رشد همه ساحه‌ها، تحکیم قانونیت، تربیت و به کمال رسانیدن جوانان صاحب معلومات و تخصصمند به دستاوردهای نظررس نائل گردید که نقشه و برنامه‌های تهیه گردیده رشد آینده مملکت از جانب نسل نو کشور تطبیق می‌گردد. گفته شد که نائل شدن به چنین دستاوردها در مملکت و معرفی کشور با تشبس‌های سازنده در سطح جهان در ظرفیت کوتاه پیش از همه نقش راهبر دولت پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان ظاهر می‌گردد که در سرجمعی مردم تاجیک تامین صلح و ثبات و خودآگاهی و خودشناسی ملی جامعه نقش مهم و ماندگار را گذاشتند. چهاربینی امروزه کارشناسان سطح بین‌المللی مسائل مبرم امروزه روز که تکان بخش هویت ملی، تکان بخش خودشناسی ملی هستند ارائه گردید. عامل اساسی بنیاد دولتداری تاجیکان این پیش از همه هویت ملی، خودشناسی ملی می باشد که باید آن را در که هم روند تعلیم و هم تربیت هم بستگی زیچ دارد. بیشک بخصوص ما آموزگاران و همه قشرهای جامعه وظیفه‌دار هستند که در این ردیف فعالیت خود را براه مانده باز هم بهر رشد و نمو دادن ساحه تندرستی، بهر رشد و نمو دادن خودشناسی ملی، آگاهی یافتن از تاریخ و تمدن، ارج گذاشتن به گذشتگان نیاگان خود باز هم تلاش و زحمت‌های بیشک نماییم. در کنفرانس در موضوع نقش سازنده پیشوای ملت در تشکل خودشناسی و هویت ملی جوانان دایر به اعلان سال 2024 سال معرفت حقوقی نقش کنستیتوسی جمهوری تاجیکستان در ظرف 3 سال قبول و عمل آن در تحکیم قانونیت، فراهم آوردن شرایط ضروری تکنیکی بهره آموزش جوانان، تربیت کادرهای صاحب تخصص، دستگیری جوانان لیاقتمند، تشکیل آزمون‌های جمهوریوی مورد توجه و نتیجه گیری شرکت کنندگان قرار گرفته تاکید گردید که در برابر این همه پیشرفت‌ها مسئله اساسی خطر تروریسم و اکستریمیسم باشد که ظهور آنها در یک قطار دولت‌های جهان باعث ناامنی، خلل رسانیدن به حیات آسایشته مردمان این کشورها گردیده است. در دانشگاه دولتی طبی تاجیکستان به نام ابوعلی ابن سینا تحت عنوان جوانان و اینوواسیون طبی بنیاد فرد و امروز کنفرانسیا برگزار گردید. شرح بیشتری موضوع در گزارش همکارانمان. فعالیت علمی و نوآوری یک از معیارهای اساسی معین نمودن درجه رشد انکشاف مؤسسه‌های عالی کسبی محسوب می‌یابد. با همین مقصد در دانشگاه دولتی طبی تاجیکستان به نام ابوعلی ابن سینا تحت عنوان جوانان و اینوواسیون طبی بنیاد فرد و امروز همایش برگزار گردید. گفته شد که دانشگاه دولتی طبی تاجیکستان با درک مسئولیت بر تطبیق دستور سپارش‌های اساس‌گذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان جهت بهتر نمودن سطح و صفت روند تعلیم و تربیت، تحقیقات علمی، کارهای معالجوی و خوجگیداری، چاره‌بینی‌های سودمند را عملی می‌نماید. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در پیام نوبتی خود با مجلس عالی جمهوری تاجیکستان درباره سمت‌های اساسی سیاست داخلی و خارجی جمهوری قید نمودند که غمخواری نسبت به جوانان، حل مشکلات آنها و استفاده درست این ذخیره استراتژی ملی برای پیشرفت و آبادی وطن و تامین امنیت و ثبات جامعه که از افضلیت‌های اساسی حکومت مملکت به شمار می‌رود، زیرا شماره بیشتری اهالی تاجیکستان را جوانان تشکیل می‌دهد. در کار کنفرانسیای جوانان و اینوواسیون طبی بنیاد امروز و فردا زیاده از 120 نفر عالم ورزیده داخلی و خارجی از جمله از فدراسیای روسیه، جمهوری‌های ازبکستان، قزاقستان، بلاروس و آذربایجان شرکت ورزیده اوید به دستاوردهای معاصر و مسائل‌های طبی معاصر تبادل نظر نمودند. در ناحیه دنغره دوری ولایتی آزمون جمهوریوی اختراعکاری نورست برگزار گردید که در آن 108 داوطلب از 18 شهر و ناحیه ولایت ختلان اشتراک نموده اختراعات خود را معرفی کردند. گزارش همکارانمان. در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 59 ناحیه دنغره دور ولایتی آزمون جمهوریوی اختراعکاری نورست برگزار گردید. مسئولین ریاست معارف و مرکز تحصیلات علاوگی ولایت ختلان ضمن افتتاح ترتیب و شرط‌های گذراندن آزمون را شرح داده تامین شفافیت را به اشتراکچیان کفالت دادند.
озмуни мазкур ки бо мақсади ҷалби бештари хонандагону наврасон ба омӯзиши фанҳои риёзӣ дақиқ табиӣ ва такмили донишу фаҳмиши техникиву технологӣ иттилоотӣ рушду ташаккули навҷӯиву навоварӣ дарёфту муаррифии истеъдодҳои нав ва амалигардии 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф роҳандозӣ гардидааст. дар он 108 нафар довталабони наврас аз 18 шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон бо ихтирооту дастовардҳои худ иштироки фаъолона намуданд. фарқияташ дар он аст ки бо қувваи барқ кор мекунад ва нерӯи офтоб. дар оянда ман мехоҳам ин материали сохтаи худро ҳам бо бензин кор кунад ва нерӯи офтоб ва барқ. мавриди зикр аст ки роҳандозӣ намудани озмуни мазкур ҷиҳати дарёфт ва шинохти хонандагони лаёқатманду соҳибистеъдод баланд бардоштани шавқу завқи онҳо ба омӯзиши фанҳои технологияҳои иттилоотӣ дақиқ риёзӣ табиатшиносӣ ва ҷалби бештари онҳо ба фаъолияти илмию таҳқиқотӣ таҷрибавӣ конструкторию ихтироъкорӣ дар соҳаҳои гуногуни илму техника мусоидати фаъол хоҳад намуд. طبق اطلاع آزمون اختراعکاری نورس در 4 دور دور داخلی مؤسسوی، دور ناحیوی، ولایتی و دور جمهوری از روی 7 نامیناسیا گذرانده می شود. خوانندگانی که در آزمون از نامیناسیا اشتراک میکنند آنها حتما باید قسمت نظروی هم معلومات داشته باشند، چون که از قسمت نظروی معلومات نداشته باشی عملی هم اجرا کردن نادرست است. یعنی نمیتوانید. برای همین ما قسمت رو به 2 بخش جدا کردیم و یک بار ما قسمتی سوادناکی خوانندگان را وابسته به نامیناسیاها سنجیدیم و در دور دوم اختیارات آنها را دیده بهاگذاری کرده با آنها جای دادیم. طبق خلاصه هیئت حکمان در دور ولایتی این آزمون از 108 نفر داوطلبان اختیارات 10 نفر آنها قناعت بخش حسابیده شده با تکمیل دادن دستاوردشان به دور جمهوری راه خط گرفتند. همچنین در وضعیت تنتنوی غالبان نورس با افتخارنامه و تحفه ها قدرشناسی گردیدند. салодини неъмат ноҳияи данғара ахбор. ҳар як нақшу нигори маҳсули ҳунармандони тоҷик маънои ба худ хос дошта аз ҷониби халқ номгузорӣ мешавад. бо мақсади рушди ҳунармандӣ дар ноҳияи вахш тадбирҳои амалӣ роҳандозӣ шуда намоиши пуршукӯҳи маҳсули эҷоди ҳунармандон амалӣ карда шуд. идомаи мавзӯъ дар гузориши исмоили соҳибназар ва мусоин нурмуҳаммад. бо мақсади эҳё ва густариши ҳунарҳои мардумӣ дарёфту ҳавасмандгардонии ҳунармандон ва ба ин восита тарғиби расму оинҳои мардумӣ вобаста ба иҷрои амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи баргузории фестивал намоиш озмунҳои анъана ва ҳунарҳои мардумӣ ва ҷашну маросимҳо бо ибтикори мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи вахш даври ноҳиявӣ фестивал озмуни ҷумҳуриявӣ ҳунар беҳтар аз зар бувад баргузор гардид ки дар он ҳунармандон аз ҳама ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳия номгӯи зиёди маҳсули дасти худро ба намоиш гузоштанд. ба назари коршиносон ҳунарҳои мардумӣ қисмати муҳимтарини низоми анъанаҳо ва таҷрибаҳои таърихан ташаккулёфтаи ҳаёти моддиву маънавии ҳар як халқу миллатро ташкил медиҳад. маъмулан ҳар як ҳунари мардумӣ собиқаи тӯлонӣ дошта аз насл ба насл мегузарад ва ташаккулу такомул меёбад. ҳувият ва фарҳанги моддиву маънавии миллатҳо пеш аз ҳама дар ҳунарҳо ва таҷрибаҳои ҳаётии он таҷассум ва ифода меёбад. ҳунарҳои мардумӣ ҳамчун таҷрибаҳои муфиди ҳаётӣ дар баробари таъмини ниёзҳои моддиву маънавии аҳли ҷомеа инчунин нақш ё функсияи муҳими тарбиявиро низ ба иҷро мерасонад. тоҷикистони мо ободаи зебоҳаи пешравии ваҳдати мо ба ҳамин рӯзҳои нег расидем. воқеан ҳам дар раванди такрорёбандаи аз насл ба насл интиқол додани маҳорату малакаҳо тадриҷан донишу таҷриба ва усулу равишҳои анъанавии таълими ҳунарҳои мардумӣ ташаккул меёбад ки истифодаи онҳо на танҳо барои ташаккули қобилияту истеъдоди касбиву меҳнатӣ ва ин ҳунарҳоро аз худ кардани насли ҷавон балки дар рӯҳияи некпиндорӣ некгуфторӣ некрафторӣ инсондӯстӣ зебоипарастӣ масъулиятшиносӣ меҳнатдӯстӣ ва дигар фазилатҳои инсонӣ тарбия кардани онҳо мусоидат менамояд. бо назардошти ин дар замони соҳибистиқлолии давлатӣ бо таваҷҷӯҳи бевоситаи президенти мамлакат иқдомҳои зиёди амалӣ роҳандозӣ гардида истоданд ки барои эҳё ва рушди анъанаву ҳунарҳои мардумӣ мусоидат карда истоданд. дар ноҳияи вахш низ бо анъанаи неки идома бахшидани рӯзгори рангину ибратомӯз ва пур аз эҷозу ҳунармандии ниёгон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад. зеро наслҳои имрӯзу оянда
аст тавассути шинос шудан бо ҳунарҳои суннатии ниёгон ва аз худ кардани онҳо аз таъриху сарнавишт, тарзи зиндагӣ, урфу одатҳо, эътиқод ва орзуву ормонҳои наслҳои гузашта огоҳ мешаванд. ҷавонону наврасон бисёр диққати ҷиддӣ додастанд ки насли гузаштаи мо чӣ анъана доштанд. Дар ҳар як чорабинӣ, дар ҳар як идо, дар ҳар як ҳунарҳои мардумӣ пешкаши мардум мешавад, пешкаши ҷавонону наврасон. ҷавонон ҳозир бисёр диққати ҷиддӣ додастанд. барои боз ҳам ҳавасмандгардонии ҳунармандони мардумӣ дар вазъияти муносиб беҳтаринҳо бо сипосномаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи Вахш қадршиносӣ гардида барои иштирок дар даври минбаъдаи озмун роҳ хат гирифтанд. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии ахбор ба анҷом мерасад. Тансияту хонобод бимонед. салом бинандагони гиромӣ, шуморо бо вазъи ҳавои мамлакат барои пагоҳ 4 майи соли 2024 ошно месозем. Агентии обу ҳавошиносии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ медиҳад ки шабонарӯзи оянда дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда, дар баъзе ноҳияҳо борони кӯтоҳмуддат дар назар аст. Вазъи ҳаво дар ғарби вилоят шабона 5-10, рӯзона 16-21 дараҷа гарм мешавад. Дар шарқи вилоят шабона аз 3 дараҷа хунук то 2 дараҷа гарм, рӯзона 7-12 дараҷа гарм мешавад. Дар вилояти Хатлон ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда, дар баъзе ноҳияҳо борон бо шиддат меборад. Вазъи ҳаво дар водиҳо шабона 13-18, рӯзона 22-27 дараҷа гарм мешавад. Дар ноҳияҳои доманакӯҳӣ шабона 8-13, рӯзона 14-19 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Суғд ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда, дар ноҳияҳои кӯҳӣ борони кӯтоҳмуддат ба қайд гирифта шудааст. вазъи ҳаво дар водиҳо шабона 14-19, рӯзона 23-28 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 2-7, рӯзона 13-18 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда, дар баъзе ноҳияҳо борон бо шиддат меборад. вазъи ҳаво дар водиҳо шабона 10-15, рӯзона 17-22 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 8-13, рӯзона 13-18 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Душанбе ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда, борон меборад. вазъи ҳаво шабона 13-15, рӯзона 20-22 дараҷа гарм мешавад. бинандагони азиз, тансияту хонаобод бимонед. хайр, саломат бошед.